Дорӣ? Номи ман Исматулло. Ака Исматулло, ина худати, худамом, ина ика мардум тамошо дорам. Ё ба як каси дига нарасид. Ман гуноҳ дошта бошам, мана бугӯ. Ман, акай Бобоҷон, ман худам мегӯм, ки ҳами эфирода бугӯ, ки ҳами ҳар касе бод набод, ҳамун чӣ гапе боша набоша, ҳамида ҳамата ман тамошо дорам. Ҳами ита ғайбат дорӣ, димби ита қоидаси, ана та ҳаромхӯрӣ, ана тейхелӣ, ана тейхелӣ. Ҷони ширин, ман ба ҳамон хотир гуфтам, фақат мана барас эфири мана, канали мана, бародарҷон, ҳурмата, иззат мекунӣ, дур мадӣ. Ина мана мехоҳӣ, мана гап дошта бошӣ, мана бугӯ, ман худам ҷавоб бугӯм, ба дигаро боз мегӯм, бор надорам, Аллоҳ қасам. Гуфтанием, ки акай Бобоҷон, насиҳат, ки ҳами гапҳо нашава. Ба Худо қасам, айрӯ инам хеле гапҳотон ку, валлоҳ қасам, инами коро айрӯ инам хеле гапҳои Ба ҳамон тоҷикон. хотир ҳозир ҳамон мардаки видеоа, ки мана мон хостам, ки ҳамон бача бидрояд, ҳатима суҳбат кунад, бугӯм: бародар Муҳаммад Шарифи, Ҳусейн Шарифи, ту мана порчаҳа, ки як видеое, ки уҷа видео тамоман дига маъне, ҳамун ҷора гирифтӣ, барои баъд нум кардани ман монди. Ҳамия ака раш ҳамон мардум гӯш кунанам, гуноҳ ма бугӯ. Агар гунаҳгор буронам, валлоҳ қасам, дар мобайни 5000 одам, 2000 нафар, миллион бор бахшиш мепурсам ай халқам. Агар ки не, ҷура бахшиш пурс, дар кун ҷака бибир, удалить кун. Ики набурмад, гуфт, ки ина такаббурӣ кард: мо дар эфири шумо наметавонем, мусалмонем. Раз буромад, ина дар эфир буро, суҳбат кунем. Худо нигаҳбонат боша, акай Бобоҷон. Саломат бошӣ. Чор нишона метиёхи, бародар, тоҷики мо ҳеҷ кор намекунам. Ёли барома нишонат метам, ака. Худо нигаҳбонат боша. Ман да ҳамин чиям, метрои Люблино, акаҷон, ягона блогере, ки барои ҳама дар тубнем. Биёй, акаҷон, офиси мо барои ҳама бозай, дар ҳама дар хидмат. Дуо месозам. Ҳиҷома скидка, бародар, майли, Худо ҳифзат кунад, ака. Так. Салом алейкум, бародаро, созен, хубен? Овоз ҳаст? Мешнавед мара? Як, ду, се. Овоз чӣ хеле, ба куҷое? Микрофон задагӣ ҳаст, нест? Так. Хоб. Як, ду, се, чор. Так, хоб. Файрод кунин, файрод кунин, шумо биёед. Ки айда иҷа? Овози ма голосо тупур кунам. Як, ду, се, як, ду, се. Як, ду, се, чор. Як. Хоб, нигоҳ кунед. Як гап пайда мебуроянд, мегӯянд, ки мехоҳанд қатъи ма гап зананд. Так? Ва мара мегӯянд: биё, ина эфири мо гап занед. Як гап пайда, касе ки мехоҳад қатъи ма гап зана, биёя гап зана. Дар кадом асос, дар асоси чӣ бояд ки ӯ мара файрод мекардам, бояд ман пеши ӯ мерафтам? Ман як сағирае ҳастам, ки ман ягон вақт фармон гӯш намекунам ва фармони ягон каса ҳеҷ вақт гӯш намекунам. Ман фармонбардорам нестам ва ба фармони як кас, ба супориши як кас ман корам намекунам. Гап дора, гап задан мехоҳа, марҳамат, биё, ина гап зад. Ту кӣ, ман пеши ту мерам, қайти гап мезанам? Дар асоси чӣ, дар барои чӣ бояд ман пеши ту бирам, қайти гап занам? Ҳамин шамада бугӯ. Ту да гап занӣ дар кора, биё. Агар мада гап задан дар кор боша, ман мерам эфиртон гап мезанам. Мада агар гап задан дар кор боша қати шумо, ман мерам эфиртон гап мезанам. Шумо да дар кора гап занӣ, биен гап занед. Мебуроян эфиршон ва ё эфири ман намеяд такаббур. Причём дар иҷа такаббурӣ? Шумо да дар кора гап занед, ман дар кор неста қати шумо гап занам. Қати шумо ман чӣ гап мезанам? Ана шумо дар кора марҳамат биен. Хоб, биен саволотона битен. Биен дар чизое ки гуфтагиҳои ман розӣ нестен. Чӣ гапе ҳаста, биен гап занед. Хоб. Ссылкаи эфираи телеграм бумон, ки админои ҷо бачаҳо. Кани шонагани? Так. Ҳаст овоз? О, хоб, овоз ҳаст. Всё, файрод кунем, биёен. Мози мемонум ссылкаеро, ки метавонанд даромада суҳбат кунанд. Ссылкае ки закрепить кардагиам, медроӣ, гап мезанӣ қатима. Гап задан мехоҳӣ, гап дорӣ. Хоб, марҳамат, Биёин, ина мешавад по-честному. Маро файрод мекунанд, ту бихе биё эфири мо, барои он хотире ки мо да ту гап дорем. И что, ту да ма гап дорӣ? Гап дорӣ? Нигоҳ кунед, як чиза, як кори оддӣ мегӯям, нигоҳ кун. Ҳамин ту як касда гап дорӣ, мисол, я ҳамсоята гап дорӣ ё ки як ҷурата гап дорӣ. Ту барои гап задан ҳам хеле ми дари хоната ҳуй мекунӣ, файрод мекунӣ: «Э, ту биё хонаи ман, қайд гап мезанам»? Не, мерай хонаш, қадиш гап мезанӣ, правильно? Пешиш мерай, қадиш гап мезанӣ, барое ки ту гап дорӣ. Вот гап дорӣ, биё гап за. Ту ки дар иҷа ягон королевае ки ту ма ту хези ҷеғ мезанӣ: «Э, биё, ина ма гапа бин, ма да ту гап дорам», мега, биё эфири ма, қати ма қайти гап занам. Ҳаминҷа ссылка мондагия, бародар, ҳамун ссылка пайваст мешавӣ, меоӣ. Так, админо ягон кас ҳастай телеграмда? Админо ҳама хоҳам, ба фикрам. Спа чӣ хеле? Анонимус, и худати? Ман ози дар чи админ монам каналда. As a nation, right. As a nation, right. YouTrack, powerful projects, tasks, AI assistant, knowledge base, agile boards, time tracking, Gantt charts, reports. Так. Канишон аганию. Чанд хай дига бестем ждать кунем. Дар телеграм канал ягон кас гап задиста ё ки не, ма чё-то нашнавидиста. О, шунавидам нав. Гап назадиста будан ё ки наомадиста буда боз? Бо ман настройкаро нигоҳ дорам, ман гуфтам чё-то ягон ошибка. Хоб. Канишон нагани ё ҳеч канест ку? А, подгузник алишкин рафтиян? Размера кишкеси. Нигоҳ кунед да, бародаро, як як гапи адекватный гап мезанем. Меброянд дар каналҳошон вақте ки эфир сар мекунанд, мегӯянд ки эй, ана ку буроя мо гап занем, ана моро хеле гу буроя на буроя. Як гап пайда, ҳамин як одам, ту қатъи одам гап дорӣ, яда одам гап дорӣ, гап занӣ, мерай пеш, правильно? И чизи оддия. Гап дорӣ да ма, биё гап зан. Ма ту кӣ худат кӣ дар асоси чӣ бояд ма пеш ту бирам? Дар асоси чӣ? Ма да неинтересно, интересно нест вообще қайти гап задан. Ягон кор надорум ма да ту. Ягон хе интерес ма надорам ки бихезам қайти гап занам. Тура мефора гап зани қати ма, ту да проблема дорӣ, хоб биё гап зан. Ма вақт мега ки ин намеояд барои он хотири такаббуре. Причём даҷа такаббури ту дар хонат истодагӣ, агар тасаввур кунем дар хонат истодагӣ, дар ҳаминҷа ҷеғ ҷеғ заистодӣ ки эй Шарипов, ма да ту гап дорум, хе биё пеши ма, иди нахуй бихе биё гап зан. И фармоне. Иҷа дар иҷа гап дар бораи такаббурӣ нест. Ва алайкум ассалом. Салому алайкум. Ака Муҳаммад, сӯзе назме, саломатӣ хуб, бародару ҳамата салому алайкум. Шукронаи худо, браҷон, шумо хуб, тинч? Ака Муҳаммадҷон, як савол метун мебурам, ака, гапи зиёд намезанам, вақти шуморо намегирам, ака. Саволи ман ҳамин хеларози ман ҳамун чида группаи ҳамун ки бобоҷон дар омадам ютубда, хаям гапша гап зад, баъд Далер гап зад, ман аз натону мақсад таъхир кард, гап зад дар гапа. Ҳамин ҷа як савол ба миён омад ки, ака, вақте ки ҳамон одам, мисол, блогера, правильно, ака, вақти подписчико фарқ надорад, кулли ҳамин инсоное ки ҳамонро тамошо мекунанд, чӣ гапе мега, ӯ бояд хаб кунад. Ба чӣ хотире ки ӯ ҳамун соҳаро интихоб карда, ака, ҳамун соҳаро интихоб карда, роста, ака, дуруст? Ҳамин вақти чизе бига, ӯ ҳуқуқи гап задан мода надорад. Ба чӣ хотире ки виновата, дига ӯ Ба тарафи тамошобин, ба тарафи тамошобин ҳақ надорад вай гап занда, ба он хотире ки тем более ки бо неправ анд. Э, мешнавед мара? Э, салому алайкум. Э, ваалайкум ассалом, мешнавем, брат. Ака, чӣ хеле сози, як масъаларо қатъи гап мезанам. Шукрона Аллоҳ, хуб. Акаҷон, ами як савол ман хитам метам. Ман бисёр тира қариб 2 сола следить мекунам да, рости гап, мардакӣ гап, бисёр гапҳо 99,1-аш бисёр маъқуланд гапҳо. Ман як масъалае ки иш қатиш отвечапак мекунад, ба худо ман фикр мекунам, ака, хай, худат мардак хеле мефаҳмидагӣ, дар кор нест, ба худо шарманда кагиян. Э бача, ба худо ман медонам, эфири ту дар ютуб мебироям, ман мехоҳам бишнавам. Ба худо ай бай, ай бай, ба номи Аллоҳ, акаи Сем Шариф, ай бай. 100% гапат правильное, ки коре ки кардесен ҳамин айбайо, 100% айбай. Любой кора ту фильтровать мекунӣ, гӯш мекунӣ, ман бисёр следить мекунам да, мезанӣ иҷа иҷа мебирори, факт қати гап мезанӣ. Ман як чиз тира мегум, ака, амира факт қати як до видео ку. Ки ами просто дест бит кунаву дигар гумшон ки бахто лангария пангария. Аммо зи ман аму унам як тадигаш ҳоҷия ки чинум дора, номша нашнохтум, нам да дрома қама гуфтум, медром қачика мезанам ки нашид. Барои ман хоҳиш мекунам, ака Амира, фақати ака мо тоҷико чикор мекунем? Фақат ҳами новостиёро гӯш мекунем, ягон гапи исус на. Э бача, мебироянд иш қатӣ шабпошаб як чизоеро гап мезанам, ба худо айбай, ба худо айбай. Ина охи ози биброян, ина ози биброян, ту мегӯи амуро биги бифаҳмон, ман ина бигирам бифаҳмонам, биброян гап занам. Ҳар як видеое ки ма барои кадомиш чизе гуфтам, барои кадомиш чизе гуфтам, барои кадомиш ман чизе гуфтам, ҳар як гапҳои гуфтагим да ман факту далел ҷавоб меёрам, мегум шона ки дар куҷош чӣ гуфтагим, дар асос чӣ гуфтагим. Марҳамат, мегум шумо биёен, ман ҳавои гап намезанам дар ягон гапам, лекин шумо ҳавои гап задаген. Ози биёен дар гапҳотон, ма шумо дар иҷа ҷавоб бигӯен дар гапҳое ки ҳавои уже дар инам қадар эфиртон гуфтен, уже гуфтен, уже проблема карден. Ки, ман? Не, ҳамаи қанчхоро мегум. Не, ака, як зали аст ки, ака, ман следить мекунам, ҳаматона ман следить мекунам, ҳамаи гапҳотона фильтровать мекунам ки чия, чи нест. Просто як масъалаеро, ака, шумо ту, ака, ман, ака эсем, як чиз тура мегум, ака, ту малол нашавай. Ма вай чист, ай мнение майда, мисол, ман подписчикам, мнение маҳай, ака. Нами видеои ту аввал мекардӣ ку, ту гарани популярный будӣ, чётко яс намера. Ту ай пишти намео, ба худо хитанам хеле просто ах миру кардӣ, ай пишти ду танами гӯҳ рих. Та гап табуд кардӣ, як ма гап занам ба. Гӯш кестам. И дута ахмиру, ай дута ахмиру мусори ютуб ан ки ҳеҷ ка ҳамиёра управлять накардеса, и ба ихтиёри худаш рафтеса. Ӯ паҳатша агар рамзияша ман намехастам, камтар лаҷомша намекашидим, имрӯз ба пага хича паёмбар эълон мекард. И долбоёб бош, одаморо ҳамара ҷанг даъват кардестай. Ӯош суми одаморо гирифта хӯрда, кайф сафош накардеса, рӯи рушод мега: «Хай, хӯрдем, хӯрдем». Ё ёра як одам бояд боша, лаҷомшона бикаша. Иҷа ягона одам ман метавонам ҳамин кора карда, дигар кас намекунад. Иҷа ягон хел махма, ягон хел чӣ накардам. О, ҳам қадарша медонам ки о қати мусор гап задӣ, қати мусор шиштӣ, бӯи вай да ту мечаспа. Но ҳадафи ман он неста ки ман қати мусор бишинам, ҷурагарӣ кунам. Ҳадафи ман онае ки ё гум шавам бояд дар иҷа. Не, ака, худу туғрӣ мегӯ, 100% аю гапоту. Не ки ҷа як чизе мерава ки намешава, амира як зали ҳал кунем ки байнтон ҳамин проблемо нашава, ака. Чӣ хеле айсар бугӯ. Амира намешава як зали ҳал кунем ки байнтон ҳамин проблемо нашава. Мисол, нигоҳ ки чӣ хел ҳал мекунӣ, ки ман мисол дар видео баромадам, хестай дар ҳам ҷози ҳамҷа проблема кардестай ки ман хел нагуфтам, хел нагуфтам. Ба забони худаш гуфт ки бӯи гии гов кардагӣ ай қишлоқ дигар коро миен, ҳамин пас задан мешава. Ҳамира ман хестам, гуфтам: «Ҳамин кора накунед». Нигоҳ ки не ки, брат, пе, подожди, охи, подожди, ман тура фаҳмидам. Просто вақте гапа мезанӣ, гапа гӯш ку, мантиқша, ҷавобша. Ҳадафи ман чӣ корае? Вақте ки одам ҳамин гапа гуфт, ман ҳақ дорам, мехезам, мегӯм ки наген ҳамин хел гапа. Ҳамиҷа ман ошибка дорум? Не, не, правильно, ака, 100%. Ну вот, дар ҳолате ки мега як хеле бугӯ ки нашава, вай намешава. Одамо номус надоранд, вай беномусанд. Вай мегӯй, айса бо гапи хича мега, бо айса мегӯй, бо гапи хича мега. Як секунд, бародаро, бестен. Дар комментария, бародаро, ки дар комментария нависондаесте ки комментария бихон, бародаро, дидестем ки ман дар ҳамин момент гап задестам. Комментария бихон, бо дар ҳамин ҷа мебинед, гап задестам. Бо дар ҷа мегӯяд ки пайваст кунша ки Амир дар даҳанат ҳаму ози гуфта будум. Бугӯша, бидрояд дар телеграм, не, ссылка мондагия телеграм да под номи кияй, бугӯ, пайваст кунумша. Ҳамин мардакай биброя, ҳамин масъалатона конкрет якта ҳал кунед. Вазъияти ҳами Россия дайку вақте як новости хуб бизана, як мотивация мардума бутан, як исус ҳамара буд кан иш қатӣ шапошап кестан. Э бача, ай ба бахдо ответ чапа ки кори сукай малол нашем, бахшиш, ҳами занак галави о иша ғайбат мекунам, мебарам, меёрам. Ҳами конкретный ҳалш кун, грандиозный ҳалш кун, ҷошта хеле чида ку мо ҳамаон мардакем. Бидро каниша. Ку дар ҷое бидроя, ҳамун чинум дора ҳамун мардак, ман онро вақто фуромӯш мекунам фақат. Салому алейкум, ама каза, мардуми ғариб, хубен, назен, тинҷен? Я минут, ака, ами ака Эсем Шарипов, ҳами одам гуфтеста, ответ чапак накунед. А бача, ҳамун одам тура бихеза, байни публикада уқа туҳматат кина, яҳудит бига, подписчикота тарафдори яҳудӣ бига. Кани ҳами кани ҳами Бобоҷон дар ҳамҷа нависондаистанд, ки добавочка ку. Ҳами Бобоҷон дар Телеграма гуфтаистам, ки чат через Телеграма. Каниша ҳами Бобоҷон? Дар ин ҷа мо варақ мезанем. Каниша админо як бор назорат кунед. Кани ҳами Бобоҷон? Даст авардор, бинавис ё ки дар комментария бинавис. Охи, ман задагӣ нестам эфирша. Ман дар ҳамин ҷа аввали эфир гуфтам, ки гап зана, касе гап мехоҳад, бигӯя, биёя қати ман гап зана. Ман эфири кӣ мерам буда иҷа? Не, як чизи дига, ина ин бародар рози гуфт, ки дар мақсад иш иша чӣ мекунанд, пас мезананд. Мнени ман не только и акаи сем да дахл дора, ҳамаи наво да дахл дора. Ба фирма кам гап ма да ҳама розия накунем ба худо. Я минут, ака. Як минут хаб кунед, ки падноми Али мега, падноми Али як бор ковин. Мисол, любой одама уқа туҳмат кунам, бояд доказать кунам, ку байни публикада туҳмат кард, байни публикада доказать кунам бояд. Ана барои ҳамун рӯ парои наҳози ку ҳам Бобоҷона лангария лично ма да интерес нест. Танавову хчона исус мегирам, ма бисёра назорат кестам. Хай, аки ма ку ҳақ надорум ягон гап не, ма била подписчикшум, бояд ҳақ дорум гап занам. Я дақиқа, мардум. Падноми Али, падноми Али бикоин. Али, голос та ҳуй кадом гап зан ку хити. Али. Касе гап зада няй, руша нишон дода гап зана, эхе руша нишон так ба гап зана. Э, ака, аки чӣ хеле бон ҳами ютуб ту даме броем, чӣ хеле, братан, аки бояд бифаҳмем ку ман ягон махфӣ пахма открытый ма пури пшокон пур ҷази да ма квартира ремонт мекунем, хеле сағра не, як исм не, ус ҳам чиста сағра рабатияг. Хоб, мо хута фаҳмидем, брат. Каниша ку Али гуфтаги админ ҳуй кард голоса ку, гап за. Ӯ биромад, рафт Али. Ачи дига кас. Так ҷое буброя, на э буброя, агар ҳами бишнаванд ҳами овоз поз ма буброя, ава ча мардак гори бишнаванд, ава чай кори мардаки ишҳо улав ответ мета, иша ила я дигарша бифаҳманд. Яки ами бачае ки ами байда гап мезанӣ, браҷон, хафа наша, кам тарак бестак, мо ҳам одама кофтаистем, як минут таваққуф кунем, ам одамамо биёвем. Салому алейкум. Хубе, тенҷа, бародаро? Так, пайваст шид. Так, салому алейкум. Хоб. Овозимо рафтеста? Оҳиста омадист. Хуб, ман ба бародаро, Худованд зинда боше, ман 2 дақиқа ба акай Муҳаммад гап дорам, ба ягон кас гап надорам. Акай Муҳаммад, мана факт далел қатиёр дар мобайни ҳамин халқ доказать кара бутуни номаҳкума дар мобайни ҳамин халқ, ай мардум бахшиш мепурсам, ай хита мебурам мерам. Натуни ҳамҷа бахшиш мепурсӣ, хуб, бародарҷон? Ҳадафи ба эфири мо омадан да чие? Мақсад ҳаме ки, бародарҷони азиз, хуб, савол додӣ, мегум, ҳамҷа як порчаи бӯҳи гии гова мондаю аз таниша дига намонда. Якумаш ки ман ба разбори худат Рамазону лангарино кор надорам, аммо ҳамрас мана чақа шидӣ. Ман савол бояд битем, ки бародарҷон, чӯ ҳамунҷара мондӣ, ҳамун момента ё пира намондиш, ки бародар чӣ нақсад дошт? Ҳамунҷара мондум, яъне ки бояд намемондум? Не, мемонди, пира мемонди, намемонди, мора сиёҳ карда, хита сафед карда, уҷара намемонди. Дар куҷош тара сиёҳ кардам? Дар ҳамон ҷа монда, ки қишлоқ мебӯй гиҳи гов. Ман кай муҳоҷироро пас задам? Ту вақте ки мана чақа шиди, бародар, ҳамин қаруз дида, ки ман ба ягон кас ответ намекунам, ягон блогера, барое ки ман ҳаракат мекунам, ки аз ҳамин корро дурӯ биҷӯем. Яъне ки ман чӣ гуфтам, ки гапи, яъне ки ман чӣ гуфтам, ки гапи номаъқул гуфтам? Ба очират гуфтӣ, хай, нумою бародаро намегим, гуфтӣ, навбати мо ши наи шаби читун мега муҳоҷиро, яъне ки бӯҳи гиҳи говина қишлоқ меоем. Метавонӣ ҳамун видеоро бимонӣ, нишон бидӣ, ки дар куҷош ман гапи номаъқул гуфтам? Удалить мекунанд, эфир шу, эфирам, эфиримон бия, ина удалить наку, факт далел суҳбат кунем. Ман кор надорам ба ягон кас. Ту биё ҳамун ҷои рамон, ки ман номаъқул гуфтам, ҳамонро мада нишон тӣ. Биё, озимна ки эсем Шариф бизан. Ман ба худо қасамай, ман аму ман кумлеса дӯст намедорам. Наворое ки наву кӯҳ куштаву мақсад хар хингил мемуни сутка ман тамошо менам. Ай разбор шапаки шуморо ман тамошо надорам, корам надорам. Просто бачаҳо гуфтанд ки ҳамҷа тира монда, ман зиқ шидам, гуфтам як мардаки ба ақл адекватный. Худат барои уная та ки буд ку тари масхара буд. Барои ҳамон буд ганг зада будӣ. Ёдат боша агар. Ҳамин тара убиканата бигзарад домла. Хуб, бози манам ҷара биём, Муҳаммадҷон биёем. Вақт гирифтем, бачаҳои азиз, бахшиш. Ман аз шумо фақат талаб кардам ки ба хотири худо бародар ро ду дақиқа гап занем, ҳамҷоя бифаҳмам ки ман чӣ номаъқулӣ кардам дар ҳаққи муҳоҷиро. Дар ҳолате ки тамоми муҳоҷир ҳозир дар азобай, тамоми муҳоҷир дар азобай, мо бояд байни худмон як мушт шавем, наоборот мо ҷидогӣ дохта истодем. Худ дар Европа шидаги, ман дар Москва, як касигаш дар Қавро, ҳамин хел баҳс дохта истодем. Ҳамун ҷои рамон ки, ҳамун ҷои ракмон ки ман нисбати худат номаъқул, нотуғрӣ гуфтам. Бародарҷон, оз бародарҷон бес. Оз биём, бахшиш ки агар ки дар ҷо будем. Худат барои я бачак я бор занг додуди ё дорӣ, ё? Масъалаи ӯ бачак да ози гап мезанем ё ки масъалаи видеода? Не, ҳамин масъаларо. Мақсад баъд я ман кор нагирифтам. Худ ко масъалае да ки ко масъалае да гап мезанем, по очереди гап мезанем. Ҳоз агар масъалаи бачак гап мезанем, бача бачак, масъалаи видео боша, масъалаи видео. Ҳамаша аралич накун. Агар ки набрида бошиш, агар удалить накарда бошӣ, бародарҷон, ки ин ҳамин пештарак ой дурмон. Субҳаналлоҳ. Ки бача Мусо, Мусо, ман ҳамун момента ниёфта будам. Ҳамин видео охирон буд ки парт додам бачаҳо. Намедонам. Ҳамин видео охирон та ягон ҷоша набаридем, Муҳаммад, савол дорам шуморо. Ман ягон видео ман намебурам. Агар ин мана ёфта истодамаш, ҳамаи худат бимон, агани бародар ҳамун момента. Ки бачаҳо, бачаҳо дига бубуроен, дар комментария хоҳиш кардастанд ки ҳар дар экран буроен, мон ҳарди мо буроем гап занем. Бале, бале, беҳтарин мешавад. Бачаҳо, бахшиши зиёд. Хуб, акай Муҳаммад, дори хута ҳамун ҷаша бимонӣ, ҳамун моменте ки манам монда, гиго гуфта, чӣ гуфта, ман наёфтаистамаш. Хоб, ҳозир меёбам. Эҳсен Шарипов, мурдум гушнагида. Бародаро, биё аз барои Ма даиҷа, ту даиҷа би ки ма иҷа бояд питани тра ҳал кунам, мурди гушнагида. Бура ягон ролтон бихӯ. Зери. Зери. Ман ку Мусо ҳамҷара биё. Ҳамин видео охирон ҳамин ки Муҳаммад аму. Инҷае ки манам мондаги гап задаги. Ёфтиш худат ака? Ҳозир меёбамш. Дия минут чако бомон. Дия минут? Гушнагида. Дар ин байн мо Мега дия фаҳмидем минут ки чаён ки бачаҳо занг мил задаисе, намедонам ки тамошо кардаисе. Так. Гапи тира дига одамо биёвам. Биё бародаро, аз барои худо Мусо. Так, хоб. Биё, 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 биё. Ёфти ина ки ака Муҳаммад ёфтем. Ёфтем? Гуфта. Вақте ки Амрико чунин гапа мега, Путин айс мегира, ин кора ра Фарида. Биё ҳамҷара мон 2 минута. Фаҳмидем ки миллати худшо пас мезанад. Дар ин байн мо фаҳмидем ки аз тарсу аз ҳарос ша Шуниди акай Муҳаммад? Хоб, яъне ки ку таҳлил кардам иҷара ки чӣ хел ма неправ ам, чӣ хел дар асоси чӣ ку амира таҳлил ки мара бугӯ. Нигаҳ ки, бародарҷон, 2 минути 4 секунд омадагӣ, ҳамон видео гуфтагӣ, ки ай қишлоқ мебурои, бӯи гии гов мекунӣ. Ман аки видеои хидма бидромун. Ман дар ҳамуҷа гуфтагим: бародарои қишлоқ, ман худам қишлоқиям, ай қишлоқ омадагиам, не ки барои нуни ҳалол ҳар як кадому омадагием, аммо як хелот хафа нашед, бо гуфтам бачаҳои Не, ки гӯш ки, ки акай Бобоҷон, гӯш ку мара. Ман тра бо акай Бобоҷон гуфтестам. Вақте ки дар ҳамун ҷои гуфтагие, ки бӯи гии гов мекунам, ман ҳамҷоро мондагиам ва гуфтагиам, яъне ки ту мара ҳамеша бифаҳмон, ки куҷои гапи ма мувофиқи, яъне ки неправильно, чира ман хато кардагим дар ҳамҷа, ҳамира ту бугӯ. Оз ҳамҷарам, ҳозир нигаҳ, ҳоз мегум, ҷонишинем, бес савол гуфтӣ, ака, гуфти, ака, таваллуд чанд, ака, шуморо бахшиш, агар имконият. 49. Мебахш, мақсад бе таваллуд 49, биё бе издеваться гап занем, ака. Савол додам. Хуб, бародарҷон. Ака, акай, акай, ака, гуфтум, дига тамом, уже таваллудпурсида рафта. Дига хай, Бобоҷон, мегум. Бобоҷон, гӯш ку, пир чизе ки ман зид гуфтум, ҳамра гап зад, та ҳамра биё бугӯ. Ки миллати худша пас мезанам. Нависта, ки бибине, ки миллати худша пас мезанам. Хуб. Хуб, так. Ман миллата пас задам да ҳами гап? Вақте ки ту мегӯӣ, ки ай қишлоқ меоен, як хел бӯи гиҳи гов мекунен, ҳамин пасзанӣ ҳисоб намешавад? Не, ман барое ки видеои ман дурӯза, видеои ман 4 минута, ман гуфтам, ман сағира. О, бе, подожди, подожди, ҳози видео, ҳози видео дароз ҳам мемонӣ, дароз ҳам тамошо мекунем. Ҳози ту фақат дар саволи ман ҷавоб те. Вақте ки мегӯӣ, ки аз қишлоқ меоен, бӯҳи гии гов мекунен, ҳамин пасзанӣ нест? Савол додӣ, бес гӯш ки да конца, бародар, савол додӣ, қарор бедиш гап бизанем. Ман местам, гӯш мекунам. Нигаҳ ки, бародарҷон, ман гуфтам, ки бачаҳое ки ай қишлоқ меоӣ, ман худам қишлоқиям, ҳамара дахл надора, бачаҳои қишлоқ хафа нашед, аммо як қисмет ки меоe, бӯи гиҳи гов мекунед, бурукат пури гиҳи гов, аммо меои, падару модар, аҳли байт, ватана фуромӯш мекунед, 400, 200. Ҳамин пасзанӣ нестай, ки Бобоҷон, ҳамин пасзанӣ нестай, ки меои, хато агар ҳамашам нагӯ, бу ки як хел дар қишлоқ меои, бӯи гиҳи гов мекунӣ, ҳамин пасзанӣ нест? Мақсади видеои манам иам набуд. Видеои ман, агар худат одами баақли, ту медонӣ чӣ гуфтаисти, просто. Не, ту худат, Бобоҷон, ту худи не, ҳозир имкон дорӣ, ки худ бифаҳмонӣ. Ҳозир судья дар иҷа халқ мешава, халқ тамошо дора, комментария, худ судья мешава. Ту ина худат бифаҳмон, худат бифаҳмон, ки ҳамин гапи ту пазалӣ набуд. Бифаҳмон ина, марҳамат. Ман мефаҳмам, акай Муҳаммад. Мақсади видеои ман дар уҷа, ман сардори гурӯҳое ки мозгои ҷавонора ҷазир мекунанд, фаҳмидӣ? Ман номи гурӯҳҳоро оли нагирифтам дар уҷа. Бачаҳо ёш, гуфтам, ба ҳар гурӯҳҳо наре, пуштона дар сарту бигирӣ, ҳар каса бовар накунед. Ман тамоми ҳамун гурӯҳҳоро душном кардам, на падара, на модар шумон, ки мозгои бачаҳоро айдистаи ҳамун видеошапаку пасзанӣ. Ту нагуфтӣ ки гурӯҳҳои, ту нагуфтӣ, ки гурӯҳҳои бӯи гӯйгов мекардагӣ. Ту гуфтӣ, тоҷикҳои қишлоқии бӯи гӯйгов мекардагӣ. Биё ҷа, биё, видеора ҷа биёр, видеора биёр. Ба худом, ха, фитнадози, ака, ки валло қасам, бе таҳқир ман гап за истимолӣ. Вақте ки, Бобоҷон, вақте ки гап мезанӣ, ами хеле гапҳоро набу, ки дар ҳама ё бо ҷавоб мегӯ. Ҳозир гуфтӣ, ки фитнадози, ба Аллоҳ қасам, бояд бояд ту доказать кунӣ. Ҳозир ман да ту имкон додаистам, ки ҳозир ман да ту хаб, вақте ки, Бобоҷон, хаб ки, вақте ки ман гап мезанам, микрофон дасти ма дар ма, овози тура пас мекунам, дар эфир беом овоз намеяд. Вақте ман гап застам, набир, ман тура намебирам, ту мара набир. Савол додӣ, бе ҷавоб бугум. Гӯш ку, ман тура намебирам, ту мара набир. Ҳозир ба Аллоҳ қасам хӯрдӣ, ба Аллоҳ қасам хӯрдӣ, ки фитназодӣ, дар асоси ҳам гап мезанӣ. Ҳозир ман фитна не, дар иҷа судья, дар иҷа халқай. Ман тура гуфтестам, марҳамат, ина имкон, хита оправдывать ки, оправдывать ки хита чӣ, причём дар иҷа ман дар иҷа фитна мегӯй? Ҳаст, баъд ина халқай. Хуб, бародарҷон, ту дар эфирот мегӯӣ, ки овози мо рафтаистай? Овоз тоза омадеста, гапи мара набири, овозат меояд. Дар эфирот овоз тахшур шунидам. Дар эфирот мегӯӣ, ки мана эфир мебароранд, касе гап дора, биёя, марда, ина ман эфири ту омадам. Барои, конечно, барои он хотире, ки нами ҳози, агар нами ҳози дани мама дар эфири ту мебошам, ягон бона қатӣ мебарорӣ. Оз дар ҷай нами худат зора мекунӣ, ки интернетат бимбира. Инами ҷой зора мекунӣ, худора, ки интернетат бимбира. Сабр ку, бака, биё, сахт нара, гӯш кун, чӣ гуфтагиям. Мардаки, гӯш ки, то охира гӯш кунӣ, баъди. Сабаб шуд, ки мо ба хотири хайр бози видеоро накардастам. Вақте мо мекунем, ба ҳар гурӯҳҳо шомил наше, эҳтиёт боше, як хел оқи падари оқи ачаналати лаънати ланзабури хоини бадбахт меге, ки ана ту чоплус, ана кунлеҳӣ дорӣ, ана ватани ободӣ чӣ дорӣ, бар падари як хеле налат, ки Ту ҳамун видеои рамон, ки дар бораш гап зестем. Хаб ку, гӯш ку, хаб ку, гӯш ку. Савол беман оправдывать кунам. Хаб ку, гӯш ку, бародар, биё, илтимос, гӯш кунем бетаҳқир, ҷоном шавӣ. Хуб, бародар язид. Мон, мон. Хуб. Ҳози видеоро накардаистам. Вақте мо мегем, гурӯҳҳо шомил наше, эҳтиёт боше, як хел оқи падари оқи ачаналати лаънати ландаҳури хоини бадбахт меге, ки ана ту чоплус, ана кунлеси дорӣ, ана ватани ободӣ чӣ дорӣ. Бар падари як хел наълат, ки ай дастаи сарвайронкунии баъзе ҷавонҳоро ин ҳами хел тамоми миллат обрӯш паст мешавад, тамоми миллат инам хел дар азобай, тамоми муҳоҷиро дар азобай. Оқи падари ватанфурӯши хоинои лаънатӣ, Худованд хор залил ту кунад. Ман бисёр комментарро мебинам, ҳамаш тоҷик нест, аксарият як бародару узбека, узбекзабона хафа нашаванд, узбекиам ҳастам, медонам, каналошу барномаҳои узбекӣ бисёр мемонанд, аммо бисёрш аҳм бачаҳои худмоанд. Ар мемре, охи, я насиҳат кунӣ, мемре, охи, мардума як ба раҳи рост бигӯ, як насиҳати падару модарро гӯш намекунад. Нахо барои маблағ, нахо барои дустум ин қамилата пас бизанӣ. Ин қадар ақли шумо, э ҷавоно, э муҳоҷиро, дар куҷо ҳаста? Валлоҳи қасам, чӣ қадар дард мекунад, чӣ қадар алам мекунад, мехоҳӣ гиря кунӣ. Алҳамдулиллоҳ, ки аки мо мусалмонем. Пас задани ҳеҷ каса намехоҳам дар ин моҳи шарифи Рамазон. Аки оли 50 да 50 аниқ нест, ки миллати тоҷик ҳастанд ё не, аммо эҳтиёт бошед, ҷавоно, берун набуроед. Ҳозир вазъият беҳад безеба. Кадмет кор дорӣ, дар корот, кадмет бедакумизи, дар ҳамон ҷо ҳуҷҷате, дар хонати ёнбош ко. Охи, ин ҳамин хоинои лаънатӣ, охи, Худованд хор залли ту кунад, Парвардигор ҷаҳаннама ҷото кунад, ки аз дастаи сарвайронкунии шуморо ин ҳамихе баҳми чӣ меганам, ҷавону баҳми роҳо меравад. Худованд хортон кунад, Парвардигор миллати тоҷика нигаҳ дорад. Бибине, як кас, як бадбахт, як гови риш, мебахши, извини за выражение, гуфти русо, чӣ қадар миллата пас мезанад, чӣ қадар мардума чикор мекунад, саргардуну сарсун мекунад. Бибине, як дарахт хел қабида истодиям. Худо нигаҳ бидорад, Худо нигаҳ бидорад аз он рӯзе, ки тасдиқ кунам, ки ҳамин миллати Худо омана боша. Фақат дуо кунед, эҳтиёт боше. Кор омаде барои аллақманун, як хеле айданиам қишлоқ мебирой, миёи пас на, ман ҳама қишлоқиёро пас назанам, тамом буруке мепишуни, майке бӯи гиҳи гов мекунад. Мебиёй, ҳаминҷа мепарӣ дар самолёт, аммо баъд миёй инҷа гапзан мешавад 4 сум. Охи, оқи падар, оқи оча, охи, омадӣ, мебирӣ, кор кунӣ, азоб бикашӣ, бихезӣ, бирай. Ина ҳол, ина азоби муҳоҷир, ина аз рӯи як гови рих ҳамаи пода ҷазир. Худованд нигаҳ бидор, охи, аз ин рӯзҳои бадбахтӣ, аз ин рӯзҳои сахт. Дуо кунед дар ин рӯз, дар ин Рамазон, Худованд мушкили ҳамаро осон гардонад. Мо ҳамдардӣ мекунем, мегем, мақсад, Худованд аки гузаштагиёра сабр ки аҳли байтшуна бо ҳамунҷо оқи падару оқи очаҳо менависанд, хуб шукаранд. Бамбре террорист, давай по-русски буду говорить: у террориста нету нация, у террориста нету религия, нету бога, ничего, у них чувства даже нету. Их просто надо по кускам резать и бросать в мусор. А то какой разумный человек вот так поступает с нормальными люди, беззащитные люди, женщины, дети, стреляют вот так? Клянусь, сколько больно. Дай нам терпения. Соболезную все погибшие, которые были на вчера. Шуниди, акай Муҳаммад? Хоб, шинидам гапта. Гап занам ё ки ҳолиам гап мезанӣ бу? Не, не, ман қадор савол метим. Видеои ман дар кадом тема мерава, шумо дар кадом тема овардеш? Гӯш дорам, ака, шуморо ба ҳазор гӯш мекунам. Хоб, ман дар видеом чӣ гуфтум, ҳамира метавонӣ такрор кунӣ? Бале, ҳоз шумо дар ҳамон видео бо ҳаста, видео ту, ки шумо гуфте, ки миллати тоҷика пас мезана, баъд ҳамунҷа рамонди, гову мовша ҳамунҷаша монди, ки ман ҳамунҷа гуфтам, ки қишлоқи ҳамара дар назар дорам, сахту нараса. Яъне ки кадом гапа, яъне ки ба кадом гап ман гуфтум, ки миллата пас мезананд, ба кадом гап? Ба гапе, ки яташ суистифода шуморо мебаранд, пасту мебаранд. Не, нафаҳмидӣ. Яъне ки ман гуфтум, ки ман гуфтум, ки ятша мисол, ят тра мисол овардам, лангулира мисол овардам, Рамзияра. Баъд дар вақти хита мисол овардан чӣ? Не, подожди, охи, ва дар вақти хита мисол овардан чӣ мондум? Яъне ки пасзанира ай тарафи ту ба чӣ нишон додум? Ба кадом гапат пасзанӣ гуфтум? Кадом гапта ман пасзанӣ гуфтум? Ман ҳамун шахсое, ки ба ҳамин гурӯҳҳо меравам, ман ҳамаёро дар назар доштам. Ман ҳамунҷа гуфтам, подчёркивать мекунам, бародар, ту аралаш наку. Ман подчёркивать, мен дар ҳар суханам ҷавоб мегӯм. Ту худ дидӣ, ки ман кия гуфтагӣ. Савол не, саволи ма чётко буд. Вақте ки ман гуфтум, ки пас мезанану, кадом гапи тира мондум, ҳамира бугу мара. Гапи гиҳи говай, оғили гова мондӣ, ки ман ҳамаи халқи тоҷика, халқи қишлоқа дар назар надоштам. Ман худам сағира дамарда қишлоқиём. Баъзе қишлоқиё гуфтӣ, гуфтӣ ки баъзе қишлоқиё омада бо либосашон бӯи гиҳи гов мекунад, гуфтӣ. Ҳамун гурӯҳҳои бадбахторо мегирад, бо нумшу ҳамҷа бигирам, ака, ё защита шу мекунӣ? Ман ина ман провокатсия намекунам. Ту гӯш ки, як гап, як гапи открыт, як гапи конкретно. Мо дар иҷа ҳоз дар бораи ягон гурӯҳ, ягон чи дига не. Ҳами калимара худат не, гӯш ку охи, ту бе, подожди, подожди. Ҳами гапа ту гуфтӣ, ки як хелеш, ина бо ранги худ мегӯм, як хелеш аз қишлоқ омадагӣ либосашон бӯи гиҳи гов мекунад. Ҳами гапа гуфтӣ ё нагуфтӣ? Ман гуфтагим, шахсое ки меоe ай қишлоқ, гуфтаму, як қисмет ки меоe, фикр, андешаи мардум уна ӯ гурӯҳҳо ҷазир мекунанд, фикри падару модарро фаромӯш мекунад. Ия дар назар дорам. Ҳами вақте ки мегӯй, ки нигоҳ ка, якумаш, ҳар як одаме ки кадом гурӯҳ мерава, это ещё непонятно, ки ӯ ай шаҳра ё ки ай қишлоқ. Иш якумаш. Дуюм дараҷааш, гапе ки, ҷумлае ки мегӯй, ки ай қишлоқ омадагӣ либосатон бӯи гӯи гов мекунад, и пасзанӣ ай. Бародаро, дар комментария бинависен, просто ай рӯи ҳақ, 6,5 ҳазор одам тамошо дора, ҳамин пасзанӣ ҳаста ё не? Ина гӯш ку, гӯш ку, гӯш ку, ки гӯш ку, бобоҷон, гӯш ку, мо бинависем, ҳамин пасзанӣ аст ё не? Ман он навистани, биё байни ҳар мо суҳбат кунем. Навистани бародарам, ман садқа шушам, ман садқаи номучам, ба хотири Муҳаммад ном дорӣ ту ваёра защита мени ё гапи ман оправдать кардастӣ? 6,5 ҳазор одам дар иҷа вес дора, 6,5 ҳазор одам дар иҷа. Главное, гапи ту не. Комментариҳо шушам, ман шуморо гуфта истодам. Ман тара видеои зиндара мондам, ки гапи ман дар сари гурӯҳҳо мерава, аммо ту ҳамун точка ра бирида мондагӣ. Ман ба ту чӣ бадӣ кардам? Чӣ кор дорам ба ответ чапоки ту? Ба рӯзера чақад нашидам, бародари азиз. Ман шуморо бо гуфтам, ки ин ҳамин телевизор ман монам, дар ҳаминҷа бисёр маҳал ҳамун видеое ки мақсад сайёҳиёро нишон метӣ, ман тамошо мекунам, ман отказ накардам, аммо ба ин ответ чапак ту кор надорам. Чӯ ҳамун точка ра бурдӣ? Амма иҷа гап гуфта истом, ту гап гирифта истодӣ ё ҳамун гурӯҳҳоро защита мекунӣ. Видео ман аввал то охира дар сари ҳамун гурӯҳҳоеам, ки мозги ҷавонои моро ҷазир мекунанд, мозги ҷавонои моро ҷазир мекунанд. Бо ман ҳамунҷа гуфтам, ки Парвардигор оли 50 да 50 ай, Худо ай миллати мо набироя ҳамин кор. Хоб, биё, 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 хай, пас структура мекунем. Мисол, галагов накунӣ гапта, пас структура мекунем. Видеои ту дар бораи чӣ буд? Ҳамира бугӯ. Видеои ман дар бораи гурӯҳҳое ки мозги ҷавононро ҷазир мекунанд. Видеои ту дар бораи теракт набуд? Дар бораи теракт набуд, фақат дар бораи теракт ҳамун момент буги, ҷавоно эҳтиёт боше. Ман пас назадам ба рӯзера, агар видеои ман аҳамияти яклиш. Не, ҳамин видеои ту дар бораи теракт буд ё ки дар бораи қишлоқиё бӯи гов мекардагӣ, ё ки дар бораи гурӯҳҳо? Дар бораи чӣ буд ҳамин видеот? Ё биё, гӯш ки, саволоти қаро беҷавоб дидем, ки ту ай гап мегирезӣ, гапа то медонӣ. Ма гапа то наметам, ман открыто хади гап зистам. Видеои ту дар бораи қишлоқиё бӯи гов мекардагӣ ё ки дар бораи гурӯҳҳо, ё ки дар бораи Крокус? Дар бораи чӣ буд видеот? Боз бугумад, вақте ки ман шумо савол додӣ, қаробе, вақте ки ман видеоро дидам, теракта дидам, ӯ киштана, фақат ман видео кардам, ки ҷавонои муҳтарам, шахсое ки барои кор мебиёе, эҳтиёт бошед, ба ҳар гурӯҳҳо наравед. Аммо яхе вақте ки ман мегӯм, ҳукумати обод дорем, алҳамдулилло, ватани тенҷу обод дорем, шукрона кунем, як қисми бадбахтат менависед: ту чоплуси, ту и хеле, ӯ хеле. Ҳамун видеоам да даже гуфтагиам: фақат дуо куне Парвардигор, ки оли даже маълум набуд, ки тоҷикай, маълум набуд тоҷикай, оли нуми ягон тоҷикам нагирифта буд ҳукумати Россия. Аммо мо гуфтам, дуо куне, оли 50 да 50 тоҷик гуфтаистан. Гуфтам, дуо куне, ки тоҷик набоша, аммо ба ҳар гурӯҳҳо наре. Ман ҳамунҷа гуфтам, ки ҳуштона дар сар ту бигире, як хеле дар хунат нуни хӯрда надорӣ. Як қисм бо ҳамҷа гуфтагӣ мона дидӣ, гӯш кардӣ. Гуфтам, ки бачаҳои қишлоқ ҳамата дар назар надорам, аммо як қисм ҳамунҷа мебиёй, амраям барин, бӯи гиҳи гов мекунӣ, чор сума мебинӣ, падар, модар, ватан ҳамаро фаромӯш мекунӣ. Та ай куҷо медонӣ? Гӯш ки, бобоҷон, та ай куҷо медонӣ, ки одаме ки ба ягон гурӯҳ мерава, вай именно бӯи гиҳи гов мекунад? Худ агар ки ҳаму ягон касам рафтагӣ боша, ай куҷо медонӣ, ки вай одам ай қишлоқа ё ки ай шаҳра, ё ки ай района? Ҳамин факт ай куҷо меёвӣ? Ҳамин калимае ки ай қишлоқ меем, бӯи гиҳи гов кардагира, та ай куҷо гирифтӣ? Савол додум, агне ман сағира қишлоқам, ман худам айдарни ноҳияи Раштам. Барое ки ман ба қишлоқӣ гап задам, ман шаҳра, характери бачаҳои шаҳра ҳамаша намедонам. Ман ҳамун шахсҳоеро мегӯм, ки ё ки аз Ҳисоран, ё ки ай Ғарман, ё ки ай Қирғанан, яъне ки айдарни ҳами Душанбе дура ман. Яъне ки ай Ҳисоран, ай Қирғанан, айдарни Душанбе дуран, бӯи гиҳи гов мекунанд? Ту провокаторӣ, ту марда. Э бача, э бача, ман тура саволи открыто додестам, ту худ ҷавоб те. Ту ба даҳани худат ҳозир гуфтӣ, ки ман дар назар дорам, ки бобоҷон, бобоҷон, баробари ма гап, баробари гап ма гап наза, всё равно воз намебуроя. Баробари гапи ма гап наза, овоз намебурад. Ман савол метам, ба гап за. Ту ҳозир гуфтӣ ки, ту ҳозир гуфтӣ ки, не, гӯш кун, ман ҷумла ма мегум, имкон метам, ҷумла тагу бугу. Бобоҷон, исто, гӯш кун мара, мара нигоҳ. Гап ма мезанам, метамад, гап гап за. Гӯш кун. Гуфтӣ ки ман дар назар дорам ҳамон одамоеро, ки аз Ҳисор, аз Қирған, берун аз Душанбе, ҳаморо дар назар дорам. Яъне ки ту ҳамон одамоеро, ки берун аз Душанбе, яъне ки ба гуфти бӯи гии гов мекунанд. Вот, гап за, ҷавоб як. Як гапот бугу, Муҳаммад. Ту мардак будӣ, гуфтӣ, эфири ман буроянд, ягонташ дух намекунад, дар эфири ман гап за. Ман дар эфири ту бурмадам, гап заистам. Овози мана накаш. Ман агар эфири ман мемадӣ ва Ман туро гуфтаистам, ки ба навбат гап занем, якҷоя гап назанем. Вақте ки якҷоя гап мезанӣ, овозат намебурояд. Ба чӣ хотир? Ба чӣ хотир ки микрофон дар пеши ман мондагиай. Ту одами автор, ма дар инҷо овози ту мебура. Баробари ма гап наза. Ман гап мезанам, буд мекунам, бо ту гап за. Ҳамин ягон ҷо хатое? Ман овоз мерава, гап занам? Конечно, омадеста, гап. Нигаҳ ки, бародарҷон, ту мегӯ ки, значит, ай Ҳисор, ай Қирған, ай Ғарм бошанд, бӯи гигоҳ мекунанд. Нея, мақсади ман Ман ира нагуфтам, ту гуфтӣ ира. Ҳозир гуфтӣ, ҳозир гуфтӣ, ҳозир. И гапа ту гуфтӣ, ки ту гуфтӣ, ки ман дар назар дорам одамоеро, ки аз Душанбе берун, аз Ҳисору аз Қирған. Дига ман тура савол додам, ки ба гуфти ту, ту мегӯӣ, ман дар назар дорам, знаешь, во бӯи гов мекунанд. Тура савол додум, ман тура савол додум. Хуб, ана савол ки дода бошӣ, мегӯм, барое ки ман сағираи қишлоқам, фикри андешаи қишлоқигия ки мефаҳмам, ба ҳамон хотир бачаҳои қишлоқа мисол овардам. Хуб, и якумаш. Дуюмаш, ки ами қад мегӯм, ки вақте ки лангари видео кари, яҳудира хести видеош кардӣ, защита кардӣ. Вақте ман ҳозир гурӯҳи 24-ро, уна ӯ дигар қавр балоша видео кардам, хести бо видеоам накардӣ, бо защита ш кардӣ. Значит, ё ҳамдасти ҳамаёӣ, ё провокатор ӣ, ё ба ман кор нагӣ, ё ҳамун точка ра бибир. Диди, факт дале доказать кардам, ки видеои ман дар барои чия. Шунидӣ? Так, ҳозир дар ин масъалаш мезанем. Якумашда гуфтӣ, ки ман бачаи қишлоқ ки ҳастам, ҳамун қишлоқҳо дар назар дорам. Чӣ дар назар дорӣ? Яъне чӣ? Ман фикри ақидаи қишлоқӣ ма гуфтам, мегум, барое ки видеои ман деҳқониам, бародарҷон. Ман ба забони деҳқонӣ мегум ҳамаи видеома. Фаҳмиде судиё? Яъне ки бестакиса, Тоҷикистон чанд қисми аҳолиш дар кӯҳу пуштаву тепа зиндагӣ мекунад? Мара бугӯ тозӣ вообще. Хоб, яъне ки 97 фоизи населения и Тоҷикистон паши ба гуфти ту, ки дар ту кӯҳу пуштаву чиз зиндагӣ мекунад. Яъне ки ту дар ягон ҷо дидагӣ ҳама хе гапзанира, мо қатъи ягон рафиқҳомон, қатъи ҷурҳомон, қатъи одамои наздикмон гап занем, бигӯем, ки э, ту бӯи гиго када, фалони бӯи го када. Бобоҷон, и фактай, ки и пасзаниай, и фактай, и ягон хе гаптоутӣ нестай. Ту гапа то додистӣ. Ту защит, ту овозим рафтаистай? Конечно. Овозим рафтаистай? Конечно. Провокатор ӣ ту, защитник ва муҳофизатгари гурӯҳҳо ҳастӣ. Ина ман дар руд мегум, ақибат намегум. Видео накардам, барое ки ман тира гуфта истодам, факт овардам, ки ман гуфтам, бачаҳо, ҳамата дар назар надорам, қишлоқиё, бародаро, хафа наше. Овозам рафта истаё? Комша дар назар дошти, хай? Ман дар назар доштам шахсҳое, ки мебиёянд аз ҳамуҷа. Яъне ҳозир ман худман мисол биёрам, то тира бифаҳмам. Мутаассифона, иқа халқ фаҳмидаест, ту нафаҳмидаест. Ягон кас нафаҳмидаест. Комментария бихон, чӣ гуфтестиян. Не, мун гуфтам, гирам коммент. Як гап мегум, э, бародарҷон, ман тира гуфта истодам, ки ман сағира қишлоқ, шимам диридагӣ, танам бӯи ҳигоҳ мена, аз ҳамуҷа барои сум мехезам, меёбам, 100 000, 200 000 дар киса меём, падару модар, аҳли байт ма чикор мекунам? Фуромӯш мекунам. Ту мекунӣ, ту и гапа дар бораи худ гуфтаси. Чӣ ба дар бораи дигар қишлоқиё мегӯ? И гапа ту дар бораи худ гуфтаси, ҳақ дори дар бораи дигар кас, ҳақ надори гапа гуфтанда. Ман дар бораи ман шахсҳоро ту, ай, ман ҳамун видеоро як бор гап, ман ҳамун видеои мана гӯш кардӣ ё боз мегӯм, провокация карда судӣ? Гӯш кардам, гӯш кардам видео та, гӯш кардам. Метавонам так, метавонам ҷумлата такрор кунам, ҷумлата метавонам такрор кунам. Ҷони азиз, ман тира гуфта истодам, ки ман гапҳои сахт медонам, ака. Ман эфир аст, валлоҳ, қасам ба иззати нафси аҳли байт, намехоҳам бирасам, просто гуфта истодам. Любой хе гап за, фақат ҳар як кадом гап за, бо ҷавоб гуфтан дар кора. Любой хе гап за. Кайна ту ҷавоб, ман тира гуфта истодам ба забони модарӣ, бародарҷони қанд. Ҳолате ки ман мисол овардам, ҳола ози, бародарҷон, ҳолате ман мисол овардам, бародари азиз, ки дар ҳамин ҳолат ту мешавӣ гунаҳгор дар ҳолати тамоми миллата. Ман гуфта истодам, бачаҳои қишлоқ хафа нашед, баъзе бародарое ки, баъзе аз қишлоқиёе ки бародарое мехезе, мебиёӣ, падару модара фаромӯш мекунӣ, дар ҳамин роҳҳо мере, ан маёра дар назар доштем. Бо гуфтам, дар ҳолати Парвардигор дуо кунӣ, оли 50 да 50-и бачаҳои тоҷик набирояд, ки вой бар сари мо. Биё, хай, гапа осон мекунем, шитобе ки ман тара имкон метам оправдываться кунӣ. Хта нигоҳ ку, бобоҷон, нигоҳ, конкретно ина байни халда ма имкон метам. Гӯш ку, подожди, охи. Ина барои кардан ту гуфтӣ, ки ман баъзеша дар назар доштам. Баъзеш яъне кадомша? Биё, чётко хеле круга майда кунем, кадомша? Шахсое ки дар гурӯҳи 24, дар кабири мабири будро, мебинӣ, киёра дар назар дорам. Душному гап хабаршона бибин. Ай киҷо ту медонӣ ки, ай киҷо ту медонӣ, ки ҳамо одамое ки дар кадом гурӯҳе ки мераванд, ҳамо именно аз қишлоқанд ва именно бӯи гов мекунанд? Ки ман вақте гӯш мекунам, баъзеш мега, ман аз фалон қишлоқам, фалон қишлоқам, ман аз фалон ҷошам, аз фалон ҷошам, аз ана муҷа. Ман тара мегум, ман мегум, биё ҳамин темаи гурӯҳҳоро дур кунем, ки ака ҳозир меёд, дар ҳамин темаи гурӯҳҳо дуруст мешавад. Не, гӯш кун, не, ту метонистӣ ки якта видео мекардӣ, отдельно мегуфтӣ нисбати ҳамун гурӯҳҳо, нисбати номи ҳамун гурӯҳҳоро. Леки ту чётко гуфтӣ ки, леки ту чётко, подожди, чётко видеои ту дар ҳамун фоне буд, ки Крокус Сити дар ҳамун фон будак, ва худат хестем, хе чётко гуфтӣ, ки бо ҳам гуфтӣ аввал, действительно, аввал о гуфтӣ, ки ҳо, хафа нашен, ман ҳамата намегум, баъзета мегум, баъзет омада аз қишлоқ, либосотон бӯи гии гов мекуна. Бобоҷон, и 100% пасзаниай, 100%. Барои чи 100%? Именно 100% пасзанӣ нисбати халқи қишлоқай, ки 97% аҳоли дар қишлоқай. Ту пасзанӣ 100% буд. Акай Муҳаммад, акай Муҳаммад, овоз мерава? Конечно, меяв овоз. Одамое ки дар он, Муҳаммад Иқбол, одамое ки дар гурӯҳи 24 мераванд, ту бибин, ҳамин видеои мо полный ҳамая. Ман гуфтам, мозги бад, ман тамоми душнома кардам шу. Гуфтам, ман мақсад кунлесия дӯст намедорам. Ман гуфтам, ки ҳамаёра гуфтаистам, ҳамара дар назар надорам, бачаҳо. Баъзе одамое ки дар ҳамун гурӯҳҳо мераванд, бӯи гиҳи гов мекарда, ки буде, омаде, кишиде, бо нисбати давлат меге. Аммо ман гапа гуфта истодам тра, яқинан ту нафаҳмидаст ё намехоҳӣ бифаҳмӣ. Ман тра як гапи оддира гуфтестам, ки претензияи ман чӣ буд? Калимае ки одамои ай қишлоқ омадагӣ бӯи гии гов мекунанд, ҳамин пасзанияи нисбати халқи дар қишлоқ зиндагӣ мекардагӣ. Та бошам, ҳамун бачаҳое ки ҳамун дими ҳамун гурӯҳҳоро мегиранд, хуб шу кардам, бо мегум шу. Ман тра гуфтаистам, видеои ман дар бораи Крокус, ҳамун торговый центр мерафт ва дар бораи хоино. Ман тра гуфта истодам ба забони модарӣ, ки Ту агар дар бораи гурӯҳҳо мекардем, бояд мегуфтӣ, ки гӯш кун мара, ина ман тура ёд метам гап занира. Ту бояд мегуфтӣ, ки одамое ки дар гурӯҳҳо ҳастанд. Гӯш ка, охи, э, тура ёд наметам. Ту агар ки гапзанира ёд мегирифтӣ, рӯз ха проблемат намешид. Гӯш ки, иса мара гӯш ку. Ту агар гапа, иса гӯш ку, ту иса гӯш ку, иса гӯш ку мара, овозот намебиёя, всё равно баробари ма гап наза, баробари ма гап наза. Охи, э, одам, э, мардаки калони, ранги гудак гап наза, ранги гудак гап наза. Э, одам, бема гап занам, гапат бетам, гап за. Охи, чи, охи, э, барои чӣ баробари ма гап зестӣ? Барои чӣ ба, барои чӣ баробари ма гап задести? Як минут хаб ки ма гап мазанам, гапта гап за. Як секунд бест, э, як секунд бест. Ту агар ки именно дар назар медоштӣ одамоеро, ки дар гурӯҳ рафтага, мегуфтӣ, ки одамое ки дар гурӯҳанд, бӯи гии гов мекунанд. Ту гуфтӣ, ки қишлоқиё бӯи гии гов мекунанд. Чётко, ясно. Чӣ дурӯғ гуфтестӣ? Биё, ҳамуҷарамон, ҳамуҷарамон, ҳамуҷарамон. Ман дигар ки чӣ гуфтам аз Э, ҳозир худат мони тарзи гуфтӣ, ки баъзе қишлоқиёе ки меоен, аз қишлоқ бӯи гии гов мекунед. Ту бояд именно мегуфтӣ, ки именно гурӯҳ мебуд, гурӯҳ қишлоқӣ намегуфтӣ. Манаш мана. Алло. Лабай, ака. Ози я лаҳза. Ози я замон. Нигоҳ кун. Нигоҳ кун, акай Муҳаммад, мо тоҷикем. Ман ҳам даъват мекунам тамоми блогерро, хусусан хита. Сурат мемонӣ, иша рамзия, вайш лангули, вайш муқум лақам. Вақте ки тира туҳмат кардан, бародарҷон, ҳами хеле ман биро, худат хафаӣ, як ҳолат дар як тараф ҳақ дорӣ. Вақте туҳмат кардам, гуфтӣ, ман хафаам, ки мана туҳмат кунам, буран доказать кунам. Вақте ман бегуноҳам, ман эфир кардам, шумо набурмадед. Ман ба эфири шуморо худам омадам, мардбача барин, ки акаҷон, ман бегуноҳам, ман ан мечиса тасдиқ кунам, ки ан михелай кори ман авваёрам бошам, бояд биёям ман ба Ма тра ина имкон додум, ки ҳами гапа бикунӣ. Кадо, в чём проблема? Ни в чём. Ман буромадам барои ту, ки акаҷон, ҷои ман ҳамин хела, ман беҳурматӣ кардам нисбати худа накардам, ака Муҳаммад, бародари исломӣ. Аммо вақте ки ман шуморо мегӯм, бародарҷони қанд, сухани ман дар бораи анми қадар порча буд. Шахсое ки меоянд, 4 сума мебинанд, падару модара фуромӯш мекунанд, дар гурӯҳҳо шомил мешаванд, баъд номи давлатаву ватан ғами падару модар мешаванд. Ман ан меёра дар назар доштам. Фаҳмидам, ту нисти, акай Муҳаммад. Ма фаҳмидагиюм тура. Ту имкон надошти, именно мақсади ту набуд, ки именно мара фаҳмонӣ. Мақсади ту он буд, ки именно халқа. Ина имкон додум та, ки фаҳмондӣ. Ака, чӣ хел халқ тура қабул мекуна, намекуна, ихтиёра. Но ту агар айма жда дошта бошӣ, ки ман мехезем, мегӯм, ки не, бобоҷон ихе нагуфта, ухе, и гапа ман намегӯм, барои он хотире ки ман медонам, ман медонам ту чӣ хостӣ, ман медонам ту чӣ кор кардӣ, ман медонам ту чӣ гуфтӣ, 100% медонам. Баъди ҳамин ҳол ту видеоҳои мана бин, ки даже то 2 миллион просмотр а гирифтиянд. Дар ягонташ реклама мебинӣ, ки дар видео та реклама мемонам блогеру? Дар ҳамин ҳол дидӣ реклама? Ма гуфтум, ки бобоҷон реклама мемонад. Бобоҷон ҳам мегуфтӣ, бародар, ту номри мана ёфтани ман мушкил набуд, вале лично барои худат. Ҳози гуфтӣ ки ман реклама надорам. Ман гуфтум дар видеом, ки бобоҷон реклама мемонад. Блогеро гуфтӣ. Вақте блогеро мегӯй, номшуна бигӣ, бигӯ фалонит, фалонит, фалонит дар ҳамин ҳол истифода бур, суистифода аз ҳамин ҳол каре, реклама каре. Метонистӣ гуфта ё наметонистӣ? Ҳе, ма касе гӯш ки мара, касе ки реклама мекуна, вақте ки реклама кардагӣ мегӯм, гап да ҳамун дахл дора. Касе ки намекуна, да ӯ дахл надора. Ман бояд иҷа ҳар як кадоми тура ман да иҷа должен ном мегирам. Мана, ту сурат мамондӣ. Ҳар як мусалмон бояд як каса ки бировард, мегӯянд, ки обу рӯи мусалмон баробари хунша агар резонданаш. Мана ки бироварди рӯи экран, ту метонисти пеш авай мана бигзари: «Бобоҷон, чӣ ҳол дорид? Барои чӣ ҳамя карда?» Агар тасдиқ карда натунӣ, ман видео мекунам. Та ай пеши ман чӯ нагузашта видеом кардӣ? Савол. Ма чӣ ба бояд ай пеш ту бигзарам? Мана, метунам любой чизи тира бигирам, партофтан бигирам. Ҳамин хел аст, ҳамин мусалмони тоҷикӣ аст. Э бача, э бача, мо публичный одамем. Видеои мо, наворои мо дар публика. Ҳама ҳаққи ҳар кас. Рафта истодай, 10 миллион ҳози ғами ҳаморо хӯрда истодай. Ту просто, акаҷон. Гӯш кун, ки бобоҷон, гӯш кун. 10 миллион мегӯй, ҳама ғам меора. Видеои тура нигоҳ мекунем, ки дар канал партофтагӣ, бе ягон гапзанӣ, бе ягон чӣ, як се соат пеш, як минут видеои ҳеч не, просто я запись а гирифта партофтагӣ. Ман расследования и 40 минута кардагим. Ту дар бораи расследование чӣ гуфтӣ, бобоҷон? Дар бораи расследование чӣ гуфтӣ? Ман нигоҳ, ман видеоҳое ки мегиранд, айдарини ҳамон Украина партофта истем, бачаҳое ки дар ҳақиқатан ҷон шуда хатаре, барои миллати рус ҷон дода истодиянд, ки Чӣ ба тоҷикай? Чӣ ба тоҷикай барои миллати рус ҷон мета? Чӣ ба тоҷикай барои миллати рус ҷон мета? Хуб, савол метимад, ҳозир мегумад. Ба хотире ки вай гражданин и Россия. Вақте ки гражданин мегирӣ, савган мегирӣ, ки ман қасам мехӯрам, ки дар пастию баландии Россия дабар. Ҳамин ҷои фахрае, ки шумо рӯз пропагандировать мекунед ҳамин корро? Ҳамин ҷои фахрае? Бес мегумад, вақте паспортя гирифтӣ, аки имрӯз кунак таъқим накаш, бира иштирок. Ҳамин ҷои фахрае? Саволи оддӣ: ҷои фахрае, ки ту рӯз пропагандировать чӣ мекунӣ? Вақт ана бес савол мети, намегумни, гӯш кунам. Вақте ки ман мондам видеора, мақсад ия, ки халқи руса бигум, ки тоҷик террорист нест, тоҷик халқи сарбаланда, историяша бихуне. Ина ту фақат дута тоҷик қабиди, оли гуноҳ садасад ҳаст ё нест бурдагӣ, аммо бачаҳои мо дар дари аму. Ту бубуро ҳамин гапа бугу, бубуро ҳамин гапа бугу. Причём дар иҷа СВО? Чӣ ба ту именно тоҷики дар СВО буромадагира мехези, пропагандировать мекунӣ ту? Тоҷики ман ҷон дода истода барои миллати рус, фаҳмида истодиё? Э, ма чи 40 минут, 40 минут расследование кардам, баъд ю забони русӣ хати видео кардам. Чӣ ба ман мисол наовардам ин кора? Бародари азиз, ман ба ваё кор надорам. Ба ту барое ки дар худи Европа ту мехоҳӣ, ки ҳар як блогер бихеза, бига, ки ин бачаҳо гунаҳгор нестанд, дар ҳолате ки оли ҳукумат намедонад, дар ҳолате ки оли посольство 50 да 50 рафта истодай. Гӯшка, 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 бес тӯҳмат накӣ. Ман дар куҷо гуфтам, ки ҳар як блогер бихеза, бига ё виноват нестанд? Тӯҳмат накӣ. Дар куҷо ман гуфтам, ки ҳар як блогер бихеза, бига, ки ё виноват нестанд? Э, мусулмон, худат гуфта, ки бо се чор бор гӯшт кардам, мегӯ дар сари видеом гуфта истода, ки миллати мо террорист нест, и бачаҳоро пастава кардан, и гапи хитай. Ма дар куҷо ма гуфтагиам, ки 100% ҳами гапа нуқта мондагим? Дар биё, биёр видеои мара. Э, 40 минута расследование кардаги, ман нуқта намондам. Ту девонаӣ? Ту мисол оварда истоди ба худ, девона хти, бародар. Биё, бетаъхир гап занем, бародар, бетаъхир суҳбат кунем. Ӯ ҳақоратҳои шумо мекунем ман. Ту ози гуфтаесте, ки ма гуфтум, ки ҳар як кас бихеза, бига, ки ё виноват нестанд. Ҳамин гапа ма дар куҷо гуфтам? Биё ҳамин гапи мара. Расследование бурда истоди, бародар, худат доска мемонӣ, нақша мекашӣ. Ман ин чизоро намефаҳмам. Ту ҳамин чизоро намефаҳмӣ, лекин гуфтӣ, ки доска мондаи, мисли чӣ ворӣ. Ту расследование мара чӣ хеле бо додӣ, чӣ гуфтӣ? Як бор дига бугу, дар ҳамиҷа мардакша бугу, чӣ гуфтӣ? Ман тира гуфтам, доска мондӣ, мисли қанчиқо порчаи видео мана мондӣ. Ман тира гуфтагим, дар рӯз бо мегум, ки ҳамин кора кардӣ, қанчиқ набошӣ, мана занг мезадӣ, мегуфтӣ: «Акай Бобоҷон, видеота тасдиқ набоша, мебурам, видео мекунам, куни падар, куни модар, ту ҳамита мекардӣ». Не ки ту ин кора накардӣ, видео мондӣ. Як бор комментария бикун, чӣ хел аз аҳли байти мана ҳақорат кардӣ. Ту мардаки ё не? Ҳаму видео, ҳаму расследование 40 минуте ки ман кардам, буромадам, фаҳмондум, ки туи қанчиқ қати лангулии қанчиқат, қати дигарит, сета кунте, сета кунтеи хум ҳаққи мардумхӯр, як ғайрат накардем. Бурой, зинак табиги, э, зинак табиги, э, паскуда, паскуда, зинак табиги, як тид ғайрат накарден, як тид, э, як тид ғайрат накардем, бихези, гап занем. Ман хестам, гап задам. Ту кори мара ки ягон тад намекунӣ, хеста буромада қанчиқ гуфтӣ. Ту як кунтеи. Ба хотире ки ман тура видео накарда будам, ба хотире нарасида будам, барое ки модари ту модари мо ҳисоб мешава. Ман намехоҳам як каса видео кунам, дар таи комментария модари занша бирасан. Ту ақли дар ҷой одами. Барои чӣ, барои чӣ, э, барои чӣ бояд халқи мо бихеза, хича оправдывать кунад? Барои кадом гуноҳош? Ту ман рамира бигӯ. Оправдывать накарда ҳеҷ ка, фақат гуфтааст, ки тоҷик террорист нест, мо халқ. Ман гуфтестам, тоҷик террорист нестай. Ман гуфтестам, тоҷик террорист нестай. В чём проблемаи ма? Нест. Ман тира гуфтаастам, эй мусалмон, ман тира гуфтаистодам, ки видеоҳои урусоро мепартоем, ҷангоро мепартоем, то халқаш бедор шавад. Дар як кӯчаву дар як дарин тайдом тоҷикоро на. Э, гандон, бихе, бихе, гап за ба забони русӣ. Русиро медо, дар Россия зиндагӣ мекунӣ. Бихе, гап за, ки бихе, гап за, ки рус ма ёдтон додум, видео кардам ба забони русӣ. Бихе, ура гап за. Чӣ пропагандировать мекунӣ ҷанга? Причём дар иҷа пропагандаи ҷанг? Пропаганда ту бурда истоди, тарафи террористора гирифта истоди. Ай худо битарс, тарафи террористора ту гирифта истоди. Лангари барои хоини паданалати яҳудиш видео кард, хести видео кардӣ, ман хестам барои ёш кардам, ту значит. Э, гандон, ӯ лангарид, ӯ лангулид меояд, худаш гап мезанад. Ту, э, қанчиқ, кикира, кикира якам ҳақорат кард? Мара гӯш кун, кикира якам ҳақорат кард? Кикира якам ҳақорат кард? Ман чира гуфтам? Ман чира қанчиқат гуфтам, бо мегумуд. Хай, дар рожат хар бугӯй, агар не, ту бо киҷо мегӯ, ки бетаъқир ту қанчиқ гуфтӣ? Дар асоси чӣ қанчиқ гуфтӣ, кунте? Дар асосе ки ту мана занг назадӣ, бугӯ, ки бародар, ами видеота чӯайта кард. Бира, иди нахуй, ту як қанчиқи бо ма тара дар асоси чӣ ҷан занг бизанам? Бира, пошёл нахуй. Нагрезе, ина ман чира мегум, нагрез. Ки мега ма гирехтам? Ки мега ма гирехтам? Ман чира мегум. О, як минут бестем, бародар. Ки мега ма гирехтам? Ман чира мегум, гирехта истоди, ба хотире ки мо миллати уруса фаҳмондастем, халқи простойша дар кадом кӯча, кадом хоҳара нагиранд, таҷовуз кунанд, кадом бачаи тоҷика накушанд, ки Э, террорист нест. Ба гап бифаҳмон, причём дар иҷа пропаганда СВО? Охи, ман пропаганда надорам. Ман видеоҳои хизмати бачаҳо ҷон дода истодиам, партофта истодам, ки э, миллати урус, бибине, ки бачаҳои тоҷик дар шумо хизмат карда истиям, дар ҷанг баробари шумо як мушт шида истодагӣ. И оправдание ту дар кадом асос оправдывать мекунӣ? Мо дар куҷо гунаҳгорем? Ман гуфта истодам, ки мо дар хизмати мардуми урусем. Баъд ҳамунҷа мурдан дурустай, охи ҳамунҷа ҷанг рафтан дурустай. Барои мардум шумо дарс ҳосил додесен. Ҳамин як кас ҳамун чиза мебина, ҳавасаш мекунад. Ман намехоҳам ба ҳеҷ гап занам, ба худат ман гап дорам. Я минут бебрат, я минут бебрат, чӣ намекунад. Гӯш кӯ, ҳами ту маънои калимаи пропаганда чия медонӣ? Ҳамира мара хатия бугӯ. Ман пропаганда ҳолате мешавад, ки ман бачаҳоро ин ҳами хел против русо мехезонам, и пропаганда мешавад. Бачаҳо ина и тӯҳмат мукарастан, бихезе, ғавғо куна, ин ҳолат мешавад. Ҳолати видеои ман ин ҳолат фарқ мекунад. Ман Яъне ки пропаганда фақат против мешавад, фақат кори против мешавад? Бес, охи Муҳаммад, савол мети, ҷавоб намехоҳӣ бигирӣ. Нигаҳ, ман видеоҳои мана бибин, бе звук ки ман партофта истодам, ки гуфтаистем миллати уруса, ки мо дар хизматем, дар ҷангем, ҳамиҷа ҷон дода истодан садҳо бачаи тоҷик, аммо интереси Россияра, барое ки граждании Россияра гирифтӣ, ичоқӣ омад, поиск кард, бира хизмат ки нагрез, барое ки морам ҳамҷа Россия барои мо второй родина мешавад, барои ҷа мо нун хӯрда истодем, дар иҷа мо кор карда истодем. Ҳамин хел аст ё не? Не, ихел нестай. Фарзе барои мо защита кардан ё не? Фарзе ё не? Ихе нестай, ихе нестай. Фатво нате, фарз охи, ай Алло битарс, хидмат ба дин. Э, бача, бародар Муҳаммад, биё, қати ти гап занем, бародар, намедонам кия. Хоб, ки браҷон, як минут бема, қати гап занам. Хоб, гап за. Не, ҳамина ислом руша сиён накунам, хаб мекунам. Муҳаммад, нигаҳ дор, ту граждании Америкаро мегирӣ, дар ҳамонҷа пеш ай гирифтан мега: «Савган ёд ку, баъд гражданӣ ма метим». Ту мегӯӣ, ки дар пастию буландӣ. Мисоли гап, Америка дар бартунум ҳам хел аст. Вақте ки, мисол мегем, Италия нападать кард дар Америка, ту бояд бигрезди сини Тоҷикистон ё ки ту савган ёд карда бара дар бар шучиқ бести? Савол: ту авҷа нун хӯрдӣ, кор кардӣ ба аҳли байта. Дар куҷое фарз? Бад фарз, калимаи фарз. Ними тоҷик, ними тоҷик граждани Украина боша, нимиш Россия бихеза, агане и тоҷик граждани иҷа, иш уҷа, ҳардаш фарз шид, бихеза тоҷик тоҷика бикша барои Россия ва Украина. Туда савол. Маҷбур ҷанг набурдай, ягон сага маҷбур шикор бурда намешавад. Ана гап дар ҳамин ҷае ки, гап дар ҳамин ҷае ки ту ҳамин корро пропагандировать кардеси. Қати лангулид видеоҳои ҷанга, бачаҳое ки дар СВО рафтагия, мондагия, шумо фахр кардесе най пушти. Мегум, ман тура мардбача мегум, лангари язнам нест пуштиша бигирам, аммо тура мегум, тура Язна тай, язна тай, лангули язнай тай, ти ланга янгаи лангули. Ай хоино мегирӣ, пушти ай яҳудо мегирӣ, ай уҷа мардума дразнӣ дорӣ, байни хусу ҷанг. Ай худо наметарси, Муҳаммад? Шумо э, шумо я на номус дорен, на нанг дорен. Гапҳои гуфтесем беасосу беачиё чи. Ту видеоҳои, гӯш ку мара, гӯш ку, ту як видеои дар канали ман мисол биёр, ки ба зарари халқай. Як видео мисол биёр, ки против миллатай. Биёр, биёр мара те. Ҳози инами даним аме нишон те. Оз мегумад. Дар ҳолате ки ба гуфти худат, ина бо мегум, ба гуфти худат Рамазон ё лангари тра тӯҳмат кардан, чун мардбача нашидӣ, вақте эфир наомадан, да эфир шу нарафтӣ, доказать кун, бугӯ: э, кунтӣ, доказать ки гунаҳгорӣ мена. Ман бурмадам барои ту ку, ман видео накардам ку, правильно? Ма эфири во куҷо мерам? Ма эфири ма зангш задам, дар звонок дидӣ ки наомад. Ма ӯро нобуд мекунам, нобуд. Ма при чём иҷо эфир мехоҳа? Эфири ма биё, гӯш ку мара, гӯш ку мара. Ма да э дани одами, гӯш ку, э, э, гӯш ки с момаҷон, бо одами қатъи ма чақ мешава. Ма да ку вайда дар кораи қатъи ма гап зана, вайда дар кораи барои кунша халос кардан. Ма да неинтересно, кас дар кораи бе эфири ма гап зана. Қатъи ма чақ шидан проблемаи шумо, проблемаи ма не, гандон. Ба ту кор надорам, ба аҳли байдат кор надорам. Вақте ба ман расидӣ, ман тра худам бурмадам барои ту, даъватат кардам, наомадӣ. Бо ина бурмадам барои худам, ки бародарҷон, ман чӣ гуноҳ? Биромадӣ, гап задем. Ту дар иҷа чӣ таъхир кардаисти, ки ваё хеле карда набиромадӣ эфиршон? Ман чӣ хеле ки дар този правила мондум, да ҳамаам хеле правилай. Одами дама чақ мешава, одами дама чақ мешава, проблемаи ман нестай, проблемаи ҳама одам ахчай. Хтай мардбачаша, мардбачаша эфири хтай мардча, гӯш ку, мардума. Гап зад. Ту мегӯ ки ман миллата чӣ пас задам, чӣ пропаганда кардам? Дар ҳолати тира туҳмат кардан, чуа мардбача нашидӣ бирой, чтобы видеошу накуниву, чтобы байни гурӯҳи ту, гурӯҳи лангариё, ки Рамазонш ҳақораткунак дар Телеграм бибин, чӣ қадар душно мекунад. Мебурмадӣ, мегуфтӣ: ман чӣ гуноҳ дорам, мана тасдиқ кунед ё фалон ту мекунам. Чуа набурмадӣ? Ман ҳамин гапа нагуфтам, ман ҳамин гапа нагуфтам, ки буроен тасдиқ кунед. Даъват кардӣ, даъват кардӣ. Чу ту бегуноҳ мешдӣ, мерафтӣ даваю. Ман там бегуноҳ бурмадам, мебурмадӣ. Яъне ки ту гуфтане, ки ман дар ҳамин коре, ки ҳаму гуфтаи саи Рамзия, дигаш ман гунаҳгорум? Бурохта намегум гунаҳгорӣ, мегум мебурмадӣ, бегуноҳита тасдиқ мекардӣ, байни тоҷикӣ қа баҳс намешид. Яъне ки този ту гуфтӣ, ки този гуфтӣ, ки бояд мебуромадӣ, мегуфтӣ, ки ё доказать кунен, ё ки вайш. Ҳамин гап ҳама гуфтам, е гандони долбоёб. Э, бача, бетаъхир гап зан. Э, транг я тупой, гӯш ки, ту мара ҳозир гуфтеси, ки бояд мебуромадӣ, мегуфтӣ шумо, ки бубурен тасдиқ кунен. Ҳамин гап ҳама гуфтам, е ҳайвон. Ту таъхир мекунӣ, чуа сабр надорӣ? Вақте дар эфир тира 6-7 ҳазор одам тамошо дорад, хоҳаро, ту чуа душно мекунӣ? Биё, хоб, ором, ором, гӯш кун мара. Ман хима гуфтестам, ором, долбоёб. Ман хима гуфтестам. Ман ранги шумо вори гӯспанд қади гап мезанам, сарам вайрон мешава. Гӯш киса, ту гуфтӣ, ки, гӯш ку, всё, ту гуфтӣ, ки чӣ ба набуромадӣ, бугӯшон, ки ё ки тасдиқ кунен, ё ки бубуроен ҷавоб бигӯен. Ҳамин гапа гуфтӣ ё ки нагуфтӣ? Нем ҳози мара гуфтӣ ё нагуфтӣ? Хоб, ҳамин гапа ба ман нагуфтам амора. Шумо гуфте, бародар, шумо гуфте, шумо фақат не ки даъват карде ба тарафи худат. Вақте ва ё наомадан, худат ки наомадӣ, ман ба пеши шуморо омадам, бра бра, шумо дар эфири ва ё мегум набуромадӣ. Охи, ман задагӣ нестам шумора, уора, ҳаматона. Одаме ки қатима проблема дора, момаҷон, гӯш киса, одаме қатима проблема дора ку, проблемаи ман нест, проблемаи ваяй. Ман одама уничтожить мекунам. Ма да неинтересно ай биромадан пеши ӯ. Занг мезанад паси экран. То семьяша меқапа. Э, ма ранги шумо нестам, ки ма ранги шумо нестам, бихезам, бугум, семьята фалон кунам. Ма ранги шумо нестам, бугум, э, адрес табте, ма биё, ма биё, тра бизанам. Агаре, агар гӯш кис, э, қанча, гӯш кис, агар ман намебудам, агар ман намебудам, агар Рамзия қатъи ман проблема намекард ку, имрӯз ба пага вай як хеле мешид ку, мерафтан одаморо хеле конкрет даъват мекард, ки биёем, пеши ман саҷда кунен Рамзияро. Агар ман намебиромадам, лангулит ҳамтун, ту ҳамтун. Ти як боре, ту як бор рейтинги ҳамин Рамзияро дести, баъди қатъи ма чико, э, рейтинги ҳами, гӯш кисе, гӯш киса, рейтинги ҳамин одамо баъди қатъи ма чақ шудан чӣ хеле шид, ҳамира ту дидестӣ? Ман ин чизоро аҳамият наметим, ака, ман диаетава, мефаҳмӣ? Ман инаи хеле нобуд мекунам одама, фаҳмидӣ? Ман ранги шумо авбош нестам, занг бизанам, бугум, биё фалон ҷо. Ту ҳозир худат гуфтӣ, ки бояд мерафтӣ, то семьяша фалон мекард. Ту далбаёбӣ. Ман намегум, ман тра гуфт, бес бифаҳмонам. Ту вақте ки ту просто провокатори, бародар, провокатори, одами номаъқули, бародарҷони азиз, ман тра мегум, акай Муҳаммад, садқаи номат шавам, фақат ба хотири пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ман суистифодаи ислом намекунам. Ман ба видеои ҳеҷ ка кор надорам, ответ намешавам. Ман, алҳамдулилло, ака, корхонаи ҳалол дорам, дар инҷа кор мекунам, ҳиҷома зиндагима бурда истодам. Ман садқа чам, ака, видеоҳои хуб мекунӣ, аммо ту гуфтӣ, ки ман чӣ залал додам ба халқи тоҷик. Ман гуфта истодам, ки акаҷон, ҳолати туҳмат аз сари одам омад, метунисти бе видео. Ҳоста ними одами тарафи ту душмани ияй модари вай дар Телеграм душмана, ними вай иёша. Ба ҳамон хотир паси экран ё ки дами эфир мебурмадӣ, акай Лангари ё бародар ё ки Лангари, мана тасдиқ ку ё ки ҳуй бихӯ. Вай тасдиқ карда наметунист, кун мебурмад, правильно? Ана ҳозир ман бурмадам, значит, ту кун бурмадӣ. Ман дар рӯз мегум, акаҷон, ба хотире ки ман мардбача шидам, ман 6200 одам, 6200 одам. Ки кун буромад? Хаб, кизинак табги, ки кун буромад, дар комментария бинависен. Момаҷон кун ё ки Эсем Шариф, бинависен, бинависен. 6200 одам дар эфира, бинависен, ки кун буромад, бинависен. Момаҷон кун ё ки Эсем, бинависен. Не, подожди, ҳозир ман савол мабуд накардам, савол мабуд накардам, гӯш ку, савол мабуд накардам, гӯш ку, гӯш ку, савол мабуд накардам. Ту, ма ҳозир ма гуфтам, ки ту биё, на тай 700-та видео дорум, кадом видеои ма против миллатай, против халқай? Ту омадӣ, конфликти моро мисол овардӣ. Ту ҳозир видео биёр, ки противай. Бародари қанд, ин ҳамин зарар ба халқай, ки ваёра ва ё видео менан тира. И фоидаи ба халқай, ман доказать мекунам, фоидаи ба халқай. Ба кадом фоидаи халқай, вақте ту семьяй мерасӣ, вай ай семьяи тира мерасад, мешава комментария шапак, ҳақора шапак. Оё ҳами ба обрӯи миллат дар ҳамин Рамазон меша? Бугум, ака, бугу, бугум, ака, чӣ хел фоидаи халқай? Гӯш дорум. Рамзия, ҳамин Рамазон Холиқов мегӯенша шумо, гӯш киса, баромад, гуфта, ки буброен, риши мара зиёрат кунен. Ҳамин гапа гуфтак? Ба Парвардигор қасам, и бачарам, и чизамо шунидам, ина ба Парвардигор қасам мехӯрам, ман ҳамин ҳолата надидагиам, и гӯш намекунам. Бес, подожди, ҳамин гап куфр астай? Албатта, куфр аст. Хоб, ҳамин одам баромада, худша ҳамчун намояндаи динӣ гуфта, дар каналаш муаррифӣ мекунад. Ва ман мебинам, ай ислом гав мезанад. Хоб, мешава одамое ки ҳаминро бовар карда, пайравӣ ҳамин корро мекунанду гумроҳ мешаванд, мешава? Албатта, мешава. Да, гӯш ку, гӯш ку, ака, гӯш ку, гӯш ку, ки дар ҳамиҷа сабаб, ки дар ҳамиҷа сабаб мешава, ки дар ҳамиҷа сабаб мешава, ки дар ҳамиҷа сабаб мешава, ки қанчиқиямро ҳама медона, ҳеҷ ка гӯш намекунад дига, ки ма фаҳмиди, чӣ хел ба фоидаи халқай? Ҳамин моментро тасдиқ кунам. Дидӣ, ки ака, ту гуфтаи соди ба забони худат, ки мешава одамое ки пайрави ҳамин мешаванд, гумроҳ мешаванд. Ака, дидӣ, омадӣ, дар мақсади видеои манам ҳамин буд, ки э бача, э бача, дар ҳолате ки ҳамин гурӯҳҳо гав мезананд, ҳастанд шахсҳои пайравш мешаванд, баъд ба ҳамин гурӯҳҳо шомил мешаванд, ҳама ҷазир мешаванд, номи миллат пас мешавад. Мақсада фаҳмидӣ? Аммо ту ҳамин чизое ки гуфтаи соди, ҳамиёра паси экран қатъи Лангариву Рамазон ҳал карда наметунистӣ. Ту гапи мара, яъне ки ҳоз тасдиқ мекунӣ, ки ҳози ҳамин гапа ма гуфтам нисбати Рамзия? Дар ислом правилай: Я ошкоро ки туҳмат кард, бояд ошкоро бахшиш бипурсад. Не, ҳоз бе ошкоро бояд бахшиш бипурсад. Не, браҷон, ҳоз бе, ҳози ҳамин масъалае ки ту, ма тура гуфтум, ки минуси видеои мара биёр, ки ба халқу миллат минус дора, ту хести, подожди, охи, не, подожди, подожди, ма тура мисол овардам, ки наоборот, ту конфликта гуфтӣ, ма гуфтум, ки конфликт наоборот плюс дора, ва плюсша фаҳмондум. Та барои чӣ, яъне ки ту ҳамира тасдиқ дорӣ, плюс дора ё не? Плюс надора, ба хотири плюс ӯ ҳолате медошт, ки ту паси экран аввал ҳал мекардӣ. Доказать чу мекардӣ. Ҳами конфликт сабаб шида, ки Рамзияра имрӯз одамо ҳурмат намекунанд, вагарна ӯ одам баромада, ҳамара риш ма зиёрат кунем гуфта рафтеста буд. Ту, значит, бахилӣ. Ту, значит, ненавидит мекунӣ як блогере, ки камакам пеш мерава. Яъне ки бес, яъне ки бес, подожди. Рамзия ки вақте ки мехеза, мега: «Биёй, риши мара зиёрат кунен», ма ба ӯ бахилӣ мекунам ва ӯ пешрафтай? Надорам, мегум, ҳолате надидам, валлоҳ. Ма ҳами чиза, э қанчиқ, ма ҳами чиза мисол овардестам, то мегӯ ки, значит, ту бахилӣ мекунӣ. Ту дар бораи ҳамин мисоле ки овардест, дар бораи ҳамин гап зад. Чӣ ба ман ҳамира мисол меорам, ту мегӯӣ бахилӣ мекунӣ? Видео кардам барои муллоҳо, баъзе муллоҳое ки дар ютубам видео кардам, аз барои худо, муллоҳои ҷон, гуфтам, видео накунӣ, ай пеш ҳар як шахс Ту бигзар. баъзеша гап назад, ту ҳамин ҳолатира гап зисем, ҳамира гап зад. Тира гуфта истодам, ки ту агар ки мусалмон бошӣ, аввал ай пеши банда бигзар. Ту мардак мешӣ, ай пири лангарӣ ё ки чӣ мегӯ, Рамазон, бидро, бегуноҳита тасдиқ ку, биро гап зан. Валлоҳ, қасам, тарафдори ту нашидам. Анаки, нигоҳ кун. Хоб, нигоҳ кун, ма дар конфликти Рамзия 5 моҳ пеш дар телефонаш гуфта будам, ки Рамзияи туҳматай. Чӣ хел бо ту мегӯ, ки ай пеш бигзар? 5 моҳ пеш гуфта будам, эй одам, иша чӣ мегӯӣ? Ман дар саволи ту ҷавоб гуфтам, ки ту мегӯӣ, ки ба миллат ман чӣ зарар кардам, ба хотире ки ту видео мекунӣ ваёра. Ҳатто ман видеоеша дидам, ки ту душном кардӣ, семья и лангарира расидӣ. Ту мардак, семья мераса. Инами ман ба чишми худам дидагиам дар телеграми худат. Ман дар телеграми худат подписаться, ман дурӯғ намегӯм. Чӣ гуфтам? Чишмам дидам. Чӣ гуфтам? Тамоми семья ша душном кардӣ. Именно, именно, именно чӣ гуфтам? Семья гуфтаги ту. О, хай, рута, рута, рута ба куну сиё нака, долбоёб. Пештаракҳо гуфти, ҳаму хойнора то модаршона ҳақорат кунам, значит, тира мардак нести? Чӣ, чӣ, чӣ? Нав мегӯй, ки ҳақорат мардак, касе ки ай семья ҳақорат мекунад, мардак нест. Бо пештаракҳо мисол оварда будӣ, ки хоинора ё группаҳора то модаршона дашном кардам. Ҳамин чиза гуфти, иқрор мекунӣ, значит, ту мардак нестӣ. Турам тарафдори хоиноӣ. Алло, лаънат на хоинора. Не, не, як савол метам, биё, як саволот метам, акай Али, ҳамчун мусалмон. Барои чӣ хоино чива душном мекунанд? Хоино чива душном мекунанд? Охай, ӯ хоино, значит, тупой ам, батрам тупой мешай. Як савол тура ина. Ман тупой намешам. Ту бибин, агар муҳоҷир, агар бародарои мусалмон азоб ки накашанд, ҳеҷ кас хафа намешавад. Ту бугӯ, имрӯз зиқ нестӣ барои ҳамин кор? Конечно, зиқи. Мо тарафдори ин чизам нестем, не ки ин маълум несте, ки ин чиза ӯо кардаган. Дар ин тема ҳоли бимон, акай Али, гӯш бикун. Акай Али, гӯш бикун. Ту дар тема ҳақорат гап зан, ту дигар тараф рафтӣ. Барои чи ҳар касе ки против и, ҳар касе против и ки акай Лангарӣ ва Рамазон гап бизана, ӯ чияй? Ӯ хоинай. Оё Лангарӣ ва Рамазон дар иҷа ҳукуматан, давлатан, ки кадаме против ё гап зана, ӯра хоин, хоина дар пешниш мезанад? Бо давлатан. Овози ма рафта истодай? Оҳо. Акай Муҳаммад, ама савол дорам. Акай Муҳаммадҷон, чуа ту мардак бачае гуфти, ягон кас дух намена да бироя, ман бурмадам, чуа овози мина мекушӣ? Кай ма овоз киштам? Овоз рафтеста? Ина иҷа нависта истодиям, ки овоз та кишта истодиям. Ози эфир вақте ки ем сахара мешава, эфир сар будро, бибин. Ма вақти гап тура гуфтесам, гап зад, овоз рафтеста, ма дар наушник гӯш кардесам. Мардум шунида истодиан овози мина? Бинавис. Овозат ҳастай, овозат ҳастай. Бибин комментарий ро, баъд телефон дигар гӯш кардису. Нигаҳ ку, Муҳаммад, ман чизе буд, гузашта буд. Ман ҳамчун мусалмон дар ин моҳи шарифи Рамазон даъвати мусалмонӣ фақат мекунам, фақат фи сабилиллоҳ. Биёй, бас кунем ҳамин конфликт а, ҳамин ҳолате ки 10 миллион тоҷикан, ҳамин ҳолат бироем. Гап дорем, инам хел сарҷам шем, групповой шем, дар як ватсап сарҷам, ҳамин паси экран ҳал кунем. Бародарҷони азиз, хуб суҳбат кунем, ҳамин кора бикшем. Биё, ин ҳамиҷа ҳози ҳардумо гап мезанем, ин ҳози ҳардумо гап мезанем, мекшем. Биё, мисол комша бикшем. Зан шу бизан, инам ки ватсап зан шу бизан, ватсап зан шу бизан. Ҳамиҷан, як бобоҷон, роҳгузар ҳозир савол дод, ки Рамзия Лангулӣ киян, ки вақте ки ваёра касе видео мекунад, статья и хоинӣ дар пешониш мезанад. Ту савола ҷавоб. Нигаҳ ку, бародар, ман шуморо ҳамқа мегӯм, ки ман ба ягон кас кор надорам. Ман ҳамин мардак ман нарасид, ман барои мардак, барои худам буромадам. Акай Али, мегӯй ки ман ягон кас дар кор надорам, фақат пуштишона гирифтеси. Акай Муҳаммад мегӯй ки бромад як дақиқа, акама гап ма халос кунам, гӯшат мекунам. Ман саволи акай Муҳаммад ҷавоб гуфтам. Гап ма халос кунам, гӯшат мекунам, ака. Гап ма халос кунам, гӯшат мекунам. Акай Муҳаммад мегӯй ки мероен хай дар байни мардум ихе ухе. Барои чи Рамазона ҳами каналаш бидро ё ки телеграмаш бидро, ай поён то болора фақат радия барои мардумай, фалониш ихе, фалониш ихе, ҳамара видео мекуна. Барои чӣ намеброи Рамазона насиҳат бикунӣ, ки хай ту хита мусалмон мегирӣ, ту хита ака кӣ мегирӣ, қавмдор мегирӣ, барои чӣ ҳамуро насиҳат намекунӣ, ки ҳамин радиязанию мусалмонпаззанира бимон, фақат насиҳат бикун, тамом. И хеле набро дар як шахси ошкор видео наки, дабораш гап наза. Барои чӣ ҳамин насиҳат ҳана мекуниш барои ҳамво? Хуб. Ёки акай лангарирам ирам ай падару модар ҳақорат кард, барои чи уғора намегӯям? Мефаҳмидем. Саволи тамом шид, бародар? Овози ман ҳамин халқ шунида туда? Бале, бале, бале. Акай Муҳаммад, то ҳамин рӯза ман тира расида будам ё бурма додам дар ягон эфир, ягон чизе навишта будам савол, ака? Не, ту саволи рогузар. Ман ба савол, ман ба саволи ҷавоб мегӯм. Аввал саволи акай Муҳаммад ҷавоб расида будам, ака. Ман ба ин ҷавоб мегӯм, бисёр гап назан, бародар. Савол дода, хча ҷавоб ҷавоб мегирам. Вақте савол додан, савол ҷавоб. Савола ман фаҳмо, ҷавоба ба шумо фаҳмо бугум. Фаҳмо то бифаҳмӣ. Ҷавоб те, баъдан ака. Ман ҳамин савола ман ҷавоб гуфта истодам. Сеюм саволе. Акай Муҳаммад, ҳамин бача савол дода, ман ҳамин савола фаҳмотар, то на танҳо ҷо панҷ-шаш кас, халқ бифаҳма. Ман, акай Муҳаммад, то ҳамин рӯза то мана расиди, расида будам ё не? Не, ҳар кас ғайратам намекунам адад чақа шава. Ина имрӯз ки чақа шидӣ, ман бурмадам ҳамчун мусалмон. Правильно? Акаҷон, ман гуфтам, бародар, қатиб суҳбат дорам ҳамчун мусалмон. Ҳамаёрам бошанд, валлоҳи қасам, ман чанд бор паси экран баъзе масъалаҳо суҳбат кардагиам, нарасидиян, гапшу назадам. Кор ман ба ягон блогер надорам, ба худо, ман ба ягон зоти блогер кор надорам. Лично ин бача ки ҳозир гап зада истодай, ҳатто да як комментария ман истода буд, ки бобоҷон, хита накаш, хита да ҳар видео чуна ки мекашим, сар метим. Ин бача гап зада, ман фаромӯш накардам бачара. Як бори гап бо бурмад, занг зад, барои чӣ масъалае? Гуфтам, акаҷон, хидмат савол дошта бош, ина бига дурӯғ мега, ина корхона биё гап занем. Ман кор ба ҳеҷ зот надорам. Акай Муҳаммад, ман шуморо гуфта истодам, ки ҳамчун мусалмон, ҳамчун бародар, биё ҳамин темаҳоро бикшем, ҳамин фитнаҳоро бикшем. Видеошапак моро ба ҳеҷ ҷо намебарад. Биё, охи, ин овози мекишем, биё, ҳардмон мекишем, мисол комша кишем. Ина ман ба худ ягон нафрат надорам, хусумат надорам. Ман шуморо гуфта истодам, ки бародари азиз, Гапа бо дига саволате, саволи кира ҷавоб те, саволи рогузара ҷавоб те. Ман як гуфтам, ки ман ҳозир як гуфтам, ки паси экран ай назар, ҳозир ман гуфтам паси экран ай назар. Бобоҷон, як дақиқа шумо ваёра намегӯед. Филм дори, ба фикрам. Терпен, яке дақиқа. Тра савол чӣ буд? Роҳгузар, марҳамат, савол тате. Ту гуфтӣ ман савола ҷавоб метиҳам, саволате роҳгузар. Роҳгузар. Саволе ки ту додӣ, Хуб, хоҳиш мекунам, бурга такрор савол. Бача додай Идрис. Ту хаб я дақиқа бед, бобоҷон. Хаб наместам, шумо аслан хуш нашед. Просто ҳамин бародар бисёр гум, ман савол ҷавоб гуфтам, ки мега ки ту чӯ ай рамзия ё ки дигар чизе нум гириф намегзарӣ. Ман ҳамчун мусалмон гуфтам, ки барои чӣ намекунӣ? Ман гуфтам паси экран, ман ҳама чиза биём дар рӯи экран бигум, фалони шайта гуфтам, фалони шайта, маззат нест тра. Охай, чӣ ба не, акай Муҳаммад, инҳоро биромадӣ дар ошкоро гуфтӣ, не? Барои ки ваё мана видео накардиан. Акай Муҳаммад, назари мана нагузашта, ай пеш мана гузашта видеора мон. Ман ҳамчун мардак эфир кардам, дидим намеояд, бо ман ҳамчун мардак пеш омадам. Ака, ман чизе гуфта будам? Нагуфтам гапи зиёдӣ. Ба ғайри як гапи қанчоқ. Гуфтам, ки ака, қанчиқӣ накун, ҳамуҷара набур. Ман гуфтам, ин гапа отказ намекунам. Аммо ман ҳозир ба ягон таи шумо бародаро, чӣ мегӯям, хусумати шахсӣ надорам, кор надорам. Не, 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 не. Акай Муҳаммад, ҳамин тема ҳаминҷа мембара ё намембара? Ҳозир гапҳое ки бачаҳо гап, бачаҳо, бачаҳои чатдагӣ, бачаҳои чатдагӣ, таваққуф кунем, ман қатъиан одам гап занам. Короче, хоб, нигоҳ кун, барои темара киштанаш биё. Хоб, ту мехоҳӣ темара бикшӣ, оғоз мекунем, яъне ки пешниҳод кун, чӣ хел мо темара метавонем кишем? Ҳамон порчаи видео мана удалить дидӣ, ки ман тасдиқ кардам, видео ман дар бораи чӣ меравад. Тасдиқ кардам, видеоро мондам, фаҳмондам. Ҷое ки шояд нафаҳмида будӣ, ман фаҳмондам дим бора, ки акаҷон, мақсади ман фалон гурӯҳу фалон гурӯҳҳо буд. Ва хеле худат гуфтӣ, ки пайравони Рамазон баъзе гурӯҳҳошо бачаҳоро сарошо вайрон мекунанд, мераванд, баъзеҳош ҳастанд, пайравш мешаванд, гумроҳ мешаванд. Гапа худат гуфтӣ, барои Рамазон гуфтӣ, вақте гӯш мекунанд, боварш мекунанд, правильно? Ҳамин гап да ман прав будам? Ман намегум прав, ноправ будӣ, ман кор надорам ба ин кор. Ман тира гуфта истодам, ки ҳамчунин ман барои ӯ гурӯҳҳо гуфтам, ҷавоно ҳушуна дар сар ту бигиред. Просто ҳамин қад мегум, мард чи, акаҷон. Ту да ҳамин гап прав будӣ ягане? Ман прав будам. Пас ту агар прав бошӣ, ту ира муқоиса кардӣ ба ҳолати маву Рамзия, пас значит ман прав будам. Мегум, ки ман прав будам, ман ба тира намегум прав будӣ ё на. Пас чӣ ба ту ира қатъи ӯ муқоиса кардӣ? Ман корту надорам, прави ноправи корту надорам ман. Ту ҳамин ҳолати хита қатъи ҳолати маву Рамзия якҷоя кардӣ, ҳарчанд мисол овардӣ. Ман прав будам дар ҳолати Рамзия. Ҳами дар сарат бидуроя, провокатсия наки, бародар. Ман тира гуфтаст, мехоҳам ҳами темара бикушам, ту оғозиш кардӣ. Не, ман саволи открыто додаистам, саволи оддӣ, ки ту мисол овардӣ, ки чӣ хеле ки Рамзия гумроҳ мекуна. Ман ина гурӯҳҳоро мисол овардам дар ва ту мегӯӣ, ки ту дар гурӯҳҳо, ту дар бораи гурӯҳҳо гуфтан, ту дар бораи гурӯҳҳо гуфтан мегӯӣ, прав будӣ. Получается, ман дар бораи Рамзия гуфтан прав будам? Ох, ман намедонам дар бораи Рамзия, шай Рамзон, шай чӣ мегӯ, Рамазон чӣ мегӯ, чӣ. Пас вақте ки ту намеёрӣ, ки вақте ки ту намедонӣ, ки ман прав будам, набудам, пас ту чӣ ба муқоиса мекунӣ ӯро ба ӯ ҳолат, ҳарчи як мекунӣ? Ба хотире ту бифаҳмӣ, барое ки ҳозир гапа гуфтӣ, ки пайравонаш мераванд, гумроҳ мешаванд, гапа ту гуфтӣ. Охе, ҳамин гапи ма, ки пайравош мерава, гумроҳ мешавад, ман дар ҳамин ҷа правам ё не? Агар ки ба зарари халқ боша, албатта гумроҳ мешавад. О, хай, чӣ ба дуруягӣ мекунӣ? Открыто бугӯ, чӣ ба ҳақ метарсӣ? Додам, бародар, ман мегум, корту надорам. Шумо медонед, баҳс шапидан ту барое ки зану фарзанд дори, ҳама алҳамдулилло одамои ба ақл, ба фаросате, аммо мутаассифона. Зану фарзанд мисол наёрен. Зану ма қайти гап зестам. Бародар, ман тирак ба тоҷикӣ гуфта истодам, ки биё провокатсия дига накунем. Пушти кадом гурӯҳа мегирӣ, пушти кия мегирӣ, ба ки баҳс мени, ҷанг медозӣ? Ҳамчун мусалмон хоҳиш мекунам, ҳамун ту порчара бибир, то ҳамун мардум мардума барои фаҳмондам дар эфири худот. Ман эфир кардам. Ман кай гуфтам, ки пушти калом гурӯҳа мегирам, кира ҷанг медозам? Кай ман гапа гуфтам? Ба хотире ки ҳозир ман шура гуфтаистам, ки ҳамун точкара неправильно мондагӣ. Дар куҷо ман гуфтам, пушти кадом гурӯҳа мегирам? Барое ки ёз мегуму, дар ҳолате ки лангари видео кард, яҳудия хести видеош кардӣ, дар ҳолате ки имрӯз ман гурӯҳҳоро видео кардам, хести мана видео ма ҳам порчама буридӣ, пара намонди мардума видеора. Дар куҷо ман пушти гурӯҳҳоро гирифтам? Агар тасдиқ накунӣ, пушти гурӯҳҳоро, значит порчаи мана бибир. Дар куҷо ман пушти гурӯҳҳоро гирифтам, савол. Агар не, чӣ ба мана видео кардӣ, савол. Барои он хотире ки ту гуфтӣ, ки баъзе қишлоқиҳо бӯи гов мекунанд. Баъзе ман нагуфтам. Пайрави ана ҳамун гурӯҳҳоанд, меоянд ай қишлоқ, аммо пайрави ваё мешаванд. Фаҳмидӣ, ки дар назар доштам? Аку бояд номшона бигирам. Маҷбурам, ту кира дар назар доштӣ? Гапи якта открыто мегӯй, вай дига чизай, гапи якто дариҷа гуфтаисай, дига чизай. Ту дар як видео ду калима гап задӣ, видео дига гап шид, эфир дига гап шид. Идрис, Идрис, биё, ман қатиш гап занам. Идрис, биё, ман қатиш гап занам. Короче, бачаҳо, ҳамин таваққуф кунед, гап занам. Хоб, гап зад. Чира чӣ кардӣ? Охирон гап чӣ буд? Охирон гап ман меки, ҳам порчака удалить ки, ҳамчун мусалмон пурсида, ҳамчун мусалмон, тоҷикам не, мусалмон, ҳам порчака бибир, фитна надоз, аз дими кори бори хитон ше. Хуб, бародар. Хоб, ки мегӯ, ки кира расид, ки кира нарасид, ки кира таъхир карда ҳамин кор? Худат мана таъхир кардӣ. Чӣ гуна? Ба хотире ки порчара мондӣ, пра видеор ки набуд, мардум дурмадан будро, бобоҷон 88 чи ҳақорато кардиянд. Ту мара чӣ гуфтӣ? Ман тира қанчиқ дар эфир гуфтам. Ки кира таъхир кард? Ман тира дар эфир дар руд гуфтагим. Ина бо дар руд мегӯм, ки агар қанчиқӣ накунӣ, агар удалить кунӣ, ман ҳам ки мусалмон бахшиш мепурсам. Агар удалить кунӣ, накунӣ, значит ҳам қанчиқӣ. Ман дар руд мегӯм ина. Барои чӣ бахшиш, барои чӣ бахш мепурсӣ? Барои кадом корот? Ҳамин калимаи қанчиқ гуфтан. Агар ҳолати мардак шай, бибири ҳамун порчара. Яъне ки одам дар кадом ҳолат бахш мепурсад? Дар ҳолате ки ман тира гуфтаистум, мегӯй: бародарҷон, хай, хато кардем. Худот мегӯй мана ки хато кардам, хай, гузашта нофаҳмида видеора гирифта мондам ҳамун точкара. Пас ман хато карда бошам, ту чӣ ба бахш мепурсӣ? Ба хотире ки ман тира қанчиқ гуфтам. Ина бо мегӯмуд, бо бахшиш мепурсам, агар ки дар ҳолате бибириш. Одам дар кадом ҳолат бахш мепурсад? Дар ҳолате ки номаъқул боша. Так, значит, ту номаъқул кардӣ? Агар ту видеоро удалить накунӣ, ман маъқул кардам. Бо мегӯмад, агар ки накунӣ, значит ҳам қанчиқи мемонӣ. Ман дар рӯз мегӯм, бародарҷон, ба рӯзе ки ман одаме ки шахсе нарасад, кор надошта боша, хези видеое ки барои дигар чиза бигирӣ, ту истифода аю видео дар иҷа бумонӣ, зан фарзанд. Хоб, ман агар удалить кардам, ту бахшиш мепурсӣ. Чӣ ба бахшиш мепурсӣ? Ту провокатори, валлоҳи қасам, ту провокатори. Ту боз мегум, ки агар удалить шам накунӣ, як қанчиқӣ дар руд мегум. Инам хел бугум, агар овоза мекишӣ ё намекишӣ? Э, гандон, барои чӣ бахшиш мепурсӣ, агар удалить кунам? Барое ки ҳамчун ҷавонмардӣ кардӣ, удалить кардӣ, хатогита фаҳмидӣ, удалить кардӣ. Хатогӣ айма бошад, ту чӣ ба бахшиш мепурсидаӣ? Барое ки дидам, ки мардбача будай, бу вақт бахшиш мепурсам. Дар асоси чӣ ту бахшиш мепурсӣ? Барои чӣ бахшиш мепурсӣ? Одам дар кадом ҳолат бахшиш мепурса? Э, гандон, одам дар кадом ҳолат бахшиш мепурса? Кӣ бахшиш мепурса? Як харсифат бидай, дар руд мегум, акаҷон. Хуб, да, як харсифат бидай. Ман тира то ҳамин рӯз, валлоҳ қасам, ина телевизори ман гӯш мекунам инҷа. Ман тира гӯш, як одами ба ақл. Тира дуруягит бироамадеста, дуруягит, ту уже намедонӣ чӣ кор кунӣ, эзо каждеси, мурдести. Саволои оддӣ додестам та, саволои оддӣ. Дар ҳамиқа мегум, ки дар ҳақиқатан қанчиқ бидай, дар ҳақиқатан қанчиқ бидай, фаҳмидӣ? Э, проститутка, саволои оддӣ додестам та, фаҳмидистӣ? Ман тира ин савол додаистода, ки дар ҳолате ки ман маҳқул удалить кунам, ту чуа бахшиш мепурсӣ? Мегум, ки вақте ту мардбача шай, ҳамун порчара бибирӣ, овозам рафта истода, мардум? Конечно, овоз омадиса. О, нигаҳ, ҳолате ту мардбача шай, ҳамун момента бибирӣ, ман мегум, ҳамчун мардаки мардбача буда, ки қанчиқат гуфтам, бо мегум, на қанчиқӣ, бо мегум, ба бахшиш, ки қанчиқат гуфтам. Агар ки не, значит, қанчиқ мемонӣ, ҳамун видеора бо беста. Хуб, барое ки видеора ман оригиналша мардум нишон додам. Агар ки бо эфира ҳам точкаҳоша набирӣ, ки ман инҷа чӣ гуфтагиам, ту дар оҷа қанчиқ чӣ мондай? Охи, э, кунте, гӯш киси мара. Охи, тия, охи, тия, кунте голубой, гӯш ку мара, иса даусу ҳам лангулӣ мегӯята, ҳам додараш, ҳам рамзия. Иса, мара гӯш ку. Одам дар асоси чӣ бахшиш мепурса? Дар асоси чӣ одам бахшиш мепурса? Мара гӯш ку. Ба ҳамин одаме ки душном мекуна, и ба кадом? Э, гандони ҳайвон, ту ҳози мара дашном кардаси, дашноми ту ҳисоб намешава, ай ман ҳисоб мешава. Шумо хует накардаен. Дар комментария душном буда ва видео набуда, гап набуда. Э, ҳайвон, ту вақте ки таҳқир кардӣ халқи деҳота, халқи деҳот буромад, тура дашном кард, хубут кард. Причём дар ҷама як кас дига бигӯята, қасд шайма мегирӣ. Видеои ман дар бораи гурӯҳҳо буди, қанчиқи ҳаром, ту ҳамун як ҷо ҳак ша биридӣ, мондӣ. Ки экран алиш кард? Чӣ қа шумо миллата пас мезанед? Ки экран алиш кард? Дар куҷо мо миллат пас задем? Ба хотире ки ҷанг духта истода, 6-7 ҳазор одам тира тамошо дора. Рамазона, дар ҳолате ки Қуръон бихонанд, хеста нимиш ни видеои тира тамошо мена, ними дигаш видеои дигари дигар та тамошо мена. Шумо фикри мусалмонӣ намекунед. Ки кира ҷанг дохтеса? Ки кира ҷанг дохтеса? Факти ҷангдозиро биёр. Ман агар ту мана видео намекардӣ, ман барои ту ҳозир мебурмадам. Ман тира чӣ ба видео кардам? Ба хотире ки ту, қанчиқ, то охира видеоро гӯш накардӣ, дар бораи чӣ мера, ё гӯш кардӣ, провокатсия мекунӣ. Ман тира чӣ ба видео кардам? Чор Муҳаммад Иқболи дигариш ва ёша гирифтӣ, гирифтӣ. Да барои чӣ тира доказать мекунам? Вақте лангари яҳудия хес видео кард, хести видео кардӣ. Хеста ман имрӯз гурӯҳи 24 инора видео кардам, ту хести бо видео кардӣ. Ман тира чӣ ба видео кардам? Саволо оддӣ. Хотире ки ту пушти гурӯҳҳоро мегирӣ, ман тира доказать кардам ина. Як факт ки ман пушти гурӯҳҳоро гирифтам? Ба хотире ки ман видеои мана бирӣ, то ҳамин рӯза ту чӯ видеои мана намебиридӣ? Барое ки то ҳамин рӯза пеш аи гуфтагӣ будӣ, қишлоқиҳои буйги гов мекарда, гуфта будед, ягон ҷо мегуфтӣ, мебиридим. Ман гуфтам, баъзе қишлоқиҳое ки пайрави гурӯҳҳо ҳастанд. Э, қанчоқ, видеоро ҳозир мондуму 4 минут гӯш кардӣ. Момаҷон, дар даҳанат хар бугӯя, як бор дига қанчиқ мегӯй, баъд ҳақората дар дал чӣ бин. Ту, сука, ҳақорат кардести. Вақте ки ман ҳақорат мекунам, э, зинак табигӣ, э, зинак табигӣ, вақте ки ту, э, дар даҳанат хук бугӯя, вақте ки ҳақорат мекунӣ, айма ҳақорат ждать ку. Метавонӣ ҳақорат нокарда гап занӣ? Метавонӣ ҳақорат нокарда гап занӣ? Дар кунут хар бугӯя, якум ту гуфтӣ, дар эфират ҳақорат кардӣ. Ҳақорат наки, беҳақорат гап занем. Э, кунте, кунте, ҳақорат наки, беҳақорат гап занем. Ҳақорат наку, беҳақорат гап занем. Э, қанчиқ, ҳақорат наку, беҳақорат гап занем. Мардак ҳастӣ? Э, мардак ҳастӣ? Ай ҳамин минут ҳақорат наку, беҳақорат гап занем. Мардак ҳастӣ? Ҳамиза чӣ гуфтам? Ман тира гуфтаи додам, бародарҷони азиз, акай Муҳаммад, садқаи номат шам, ҳамун порчара бибар, диди, тасдиқ. Метавонӣ бугӯй, ки ай ҳамин минут беҳақорат гап мезанӣ, ҳақорат накунем? Ман беҳақорат гап мезанам, бародар. Тамом, зина табги кунте, ҳақорат накӣ дигар. Ай, ту кунти қанчиқи охи, ту кунти гуфтаи зоди, ина баъди ҳами гап назанӣ, чақа нашед. Ҳақорат накӣ, беҳақорат гап занем. Всё, нимҷа стоп, ҳақорат накӣ, беҳақорат гап занем. Тамом, хуб, ина Муҳаммад бародар, ман тира гуфтаи содам, ки агар ту ҳамон ҳолати хатогита фаҳмидӣ, ки видеои дар дигар тема буд, ту гирифтӣ дар иҷа қушш кардӣ, дар темаи и видеои худат дидӣ, ки дар дигар тема будааст, агар ту ҳамия удалить кунӣ, гуфтам, бародарҷон, мардаквор шай. Вақти тасдиқ кардам, ман эфири ту бурмадам, ту айма набурмадӣ, правильно? Ба хотире ки ман ҳақиқат будам, бурмадам. Агар удалить кунӣ, бигӯ: бобоҷон, бародари азиз, хай, хатогӣ аз ҳар ду ҷониб шуда, ман ҳамчун мардакбор барои ин қасдханои душном кардаги мегӯм: бародарим, бародарам, бахшиш кен, бародарам, ман душном кардам. Нагуфтӣ, нагӯ, намегӯм чӣ гуфтам, бахшиш мепурсам. А ту мегӯ, барои чӣ ту бахшиш мепурсӣ? Ба хотире ки ту мардак шидӣ, удалить кардӣ, хатогита фаҳмидӣ, манам хатоги ман мефаҳмам. Ана ман гуфта истодам тура, тамом. Яъне ки ту хатоӣ кардӣ, ҳақорат кардӣ? Албатта, ки ҳами ҳақорат хатогӣ нест. Чӣ ба кардӣ тогда? Ба хотире ту видео кардӣ, мунди, мана дар комментария ҳақорат кардам. Дар видео ма, дар видео гуноҳи ма чие? Дар ҳолате ки пира видеора намундӣ, ҳамун ҷое ки қишлоқиёи чӣ гуфти, пригигов чӣ гуфти, чӣ гуфти, ҳамун ҷара гирифти, ҳамунда видеои пирара мемундӣ, мардум мефаҳмидан, ки бобоҷон дар тема чӣ гуфта истода. Ина ҳози набинеми, эфир да меоем, ки дар номи видеои пират ту қишлоқиёро пас задӣ, бо чӣ? Қишлоқиёро пас назадам ман. Баъзе гуфтам, ки баъзе ҳамунҷа гуфтагим, видеора будрои бародаро бибине, видео кардагим, якум видео манам хел гап задам бе реклама. Ман баъзе қишлоқиёе гуфтам, ман худам сағираи қишлоқам, гуфтам, бачаи даҳмарда, баъзе қишлоқиё ки пайрави ӯ гурӯҳҳо меше, бӯҳи гигоҳ мекунед, 4 сума меёве, ақлтуна гу меине, ҳуштуна дар сар бигире, бо ҳам хема задагиам дар сарам, фаҳмиде содиё? Ҳозир будро дар комментария нависондаестанд, ки дар комментария нависонда, ай қишлоқӣ бахшиш бипурса. Ту мара нагӯ и гапа, ту э калимаи хитай, калимаи хитай. Э бародар, бахшиш пурсидан западло нест, не ки ту провокатор, ту шахсе ки Бубро, ай халқи қишлоқ бахшиш пурс. Барои чӣ ман бахшиш пурсам? Ози савол. Гуфтӣ қишлоқӣ бӯи гигоҳ мекунам, пас зади қишлоқира, чӣ хел бахшиш намепурсӣ? Ман гуфтам, эй, ман иҷа видеоро ҳозир нишон додам, 4 минута, гуфтам, баъзе шахсое ки, баъзе бародарои қишлоқие ки пайрави ӯ гурӯҳон, гуфтам. Ту қанчо чӣ гапа гуфта истодӣ, ту бурда оварда истодӣ, фаҳмида истодӣ тим нагама? Гуфтӣ, ки баъзе қишлоқиёе ки бӯи гигоҳ мекунанд, гуфтӣ ҳамин гапа? Қишлоқие ки пайрави гурӯҳи 24, 25, 27-анд, ту ия ман гуфтам. Мо видео тайсар як бор дигар тамошо кунем. Биё, мемон, биё ҷабуно. Тамошо кунем, бародаро, дар комментария тамошо кунем, ҳамин одама хитон просто як бор тамошо кунем. Агар гунаҳгор мебудам, тай ки худам мезадам, ҳуй мехӯрдам, не ки ман марбача будам, ман худам бурмадам да ту. Правильно, ту мегуфти, ягонташ дух наменабиё, ина ман омадам, аммо ту чанд бор ши овозе намекушӣ. Ина овоз ту як гап зад, ман гап зеста будам, барои кушта ма ту ки гап задӣ, ман ҳуй метем. Марчак байни ҳар мусобате мун халқ бифаҳманд, ман чӣ мегум, ту чӣ мегӯ. Ман намекушим, паст мешава. Вақте ки ман гап зестам, паст мешава. Ман намекушим, ҳам пастам баланд, ка овоз ҳастай. Видеора гӯш мекунем мардума ҳама. Барое ки вайно бош, овози мо эхо мета, бумон. Овози мегум, ки агар ки имконият иҷозат бити, акай Муҳаммад, дар эфири те мардум гӯш кунанд видеои ман чӣ гуфтагӣ мешава, видеора монум. Так, бихон комментариёро. Ай қишлоқи бахшиш пурс, ай қишлоқи бахшиш пурс. Видеора монум ё не? Намон. Э бача. Мара гуфтест ё комментариёра? Ман та мегум, комментари нахондаст, мегум, видеора монум ё не? Видеора ма чӣ навидам, ман видеора медонам, ман барои фикри халқ гуфтестам. Агар хел бихоҳӣ, бумон, бумон. Видеора мон. Мон. Гӯш кун. Салом, дӯстони азиз, аввал шояд ки мо ба хотири хайп видеоро накардаистам. Вақте мо мегим ба ҳар гурӯҳ эҳтиёт бошед. Ке қазанг реса? Моди, бародар, боз як минут бес. Метавонӣ видео тая хеле моне, ки обзор кунем ша. Обзорш чи ай? Обзорш ягон ҷоиш, ки ман гуфтам, пауза ка, дар бораш гап занем, пауза мекунӣ. Албатта. Экран транслировать кунем. Вай баъдан, баъди эфир ба жалоб мезананд охи. Ман хеле муқом лақам кара наметунам ака. Ака я замон. На як минут. Манам Шумо любой корам. Идрис, биё нараста, ҳар ҷо хута накаш, қарб бис қарор. Вале видео рамон то Яхел охи падари охи ачаналати лаънати ландағури хоини бадбахт меге ки ана чӣ чоплус, ана кунлеси дорӣ, ана ватани ободи чӣ дорӣ, бар падари як хел наълат ки ай дастаи сарвайронкунии баъзе ҷавонҳоро ин ҳами хел тамоми миллат обрӯш паст мешавад, тамоми миллат инам хел дар азобай, тамоми муҳоҷиро дар азобай. Оқи падари ватанфурӯши хоинои лаънатӣ, худованд хор залил ту кунад. Ман бисёр комментарро мебинам, ҳамаш тоҷик нест, аксарият ки бародару узбека, узбекзабон хафа нашаванд, узбекиам ҳастанд, медонам, каналш барномаҳои узбекӣ бисёр мемонанд, аммо бисёрш аҳли бачаҳои худмоанд. Ар мемре охи я насиҳат кунӣ, мемре охи мардума як бараҳи рост бигӯ, як хелаш ки насиҳати падару модарро гӯш намекунад. Нахо барои як маблағ, нахо барои ду сум ин қамилата пас бизанӣ, ин Пас қадар кун. ақли шумо. Пауза кун. Хоб. Так, дар ҷое ки мегӯ ки нахо барои ду сум пул ин қадар миллата пас бизанӣ, ин қадар чия чӣ кунӣ. Ҳамин видеора кай ту кардӣ? Суд аллакай маълум шидагӣ буд ки кӣ кардай, чӣ хелӣ кардай, барои чӣ кардай, ҳамаи ҳамеро кардӣ ё ки ранги рамзия ворӣ уже пешакӣ? Кай кардӣ видеоро? Гап дигара нарасем. Ман ҳамин вақте ки ҳамин навороро дидам, ман худам хестам видео кардам. Оле ҳолати аниқ набуд. Гуфтам ки эҳтиёт боше, провокатсияда наре, эҳтиёт боше аз ҳамаи гурӯҳҳо. Яъне ки ту садфоиза медонистӣ ки ҳамо кардагиам ё ки намедонистӣ? Не, як соат баъди ҳодиса буд, гуфтам эҳтиёт кунед. Яъне ки садфоиза намедонистӣ. Ту дар асоси чӣ гуфтӣ ки бар тогда садфоиза намедонистӣ, дар асос чӣ гуфтӣ ки барои пул чида мехезанд миллата пас мезанану дигари дигараш? Вақт садфоиза намедонӣ, дар асос чӣ? Видеои ман дар сари гурӯҳҳо буд. Видеои ман дар сари гурӯҳҳо буд. Фаҳмидӣ? Ҳамҷа гурӯҳҳо Так, гуфтагиям. Так, дар бораи гурӯҳҳо боша, пас чӣ бад дар бораи гурӯҳҳо ки боша, пас чӣ бад ту мисоли теракта овардӣ дар иҷа, ки мисоли терактера ки ҳоло маълум нест? Чӣ ба? Ман ҳаминҷа гуфтам 50 дар 50 ай. Фаҳмидӣ? Ӯ Так. чера ки ман мефаҳмам, мутаассифона ту намефаҳмӣ. 50 ба 50-ра, 50 ба 50 поче ки 50 ба 50-тона ман медонам, ҳама халқ медонанд, не ки мо дар бораи теракт гап застем, мо дар бораи 50 ба 50-и корҳои шумо гап назадестем, мо дар бораи теракт. Рафта истода. Гап дар бораи видео рафта истода. Фаҳмидеси? Хоб, дар ҳоле ки маълум нестай, ту дар видео чётко гуфтӣ ки барои сум шида мехезанд, дигари дигараш, дар ҳоле ки маълум нестай, ту дар асоси чӣ ҳамин гапа гуфтӣ? Ман дар асоси бачаҳое ки пайрави гурӯҳҳоанд тра гуфта истодам. Ина видео ман чётко гӯш намекунӣ до конца, ё ки ай ҳамн гурӯҳҳои 24 25 защищать карда истодӣ. Ман мегӯм видеом дар бораи видео видеоҳай язон бес язон бахш бародарам, як минут ҳамин савол одама ҷавоб кунам. Алло. Савол як конкрет нашмети, нигоҳ чӣ хехча то метан. 50 да 50, 50 да 50 да як чели як хеле омахта шуда диган ки. Акай Муҳаммад, агар иҷозат боша, як савол дигам Ҳозир бестен, и просто вақте ки ягон таи шумо гап мезанед, сразу гиря мекунад. Ҳозир ман гапҳо маза гап занам. Як савол мебурам, мерам ҷавоби шумо гирифта. Бугӯ, чӣ саволе? Ҳозир то гап заисте. Тамом. Гап нест, ака. Гап нест. Тамом. Тамом. Гап нест, ака. Гап нест, ака. Тамом. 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 Гап дар сари видео мерава. Гӯш ки, бачака бирода иҷа. Хоб, гап Як за. савол, гӯш кун, гӯш кун. Нигоҳ кун, акай Муҳаммад. Ҳозир ко Акай Эсто, Муҳаммад. гӯш кун. Ма ҳамҷа байни ҳар мусобата. Биё байни ҳар мусобата, правильно? Биё, хоб, бачаҳо монем, гап занем. Биё ҳам бикшаем бачаҳоро, бародар, паст биланд нагим, нисбати ин бародаро беҳурматӣ шава. Акай Муҳаммад, ҳар мо гап зестем дар мобайни халқ. Тамошобино, ма тамошобин ман намехезам, наметавонам гапи сар гуфта. Гуфтаестам бачаҳое ки овоз буровардастен, ёра дар назар дорам тамошо. Ҳамаи бачаҳо тамошобинои группаи телеграм дай. Ман Телеграмша намефаҳмам, ба ҳамон хотир мехостам дар видео дар Ютуб биром. Мутаассифона, дар оҷа наши, ссылка напартофти, Телеграма партофти, ман даи дурмадам. Хуб, ман вақте бурмадам, фақат гуфтӣ, ки ягон кас ғайрат намекунад бироя. Ман набурмадам иҷа, ман худма гендл ягон чи айхта билам тозум. Мо ҳама мусалмонем, пеш Парвардигор ҳама ягем. Ҳар кас пеш Парвардигор ҷавоб медиҳад ба гуноҳш. Бародари азиз, ман ҳамин қад мегӯм, ки видео ман мондам, ду бор тасдиқ кардам, ки дар кадом тема мерава. Бо дар ҳамин ҷара гуфтагим, ки ҳатто аниқ нест, ки тоҷикҳо ҳастанд ё не, 50 да 50. Фақат гуфтам: э мардум, омаде кор, ба хотири Худо хизмат куне, бире пеши падару модарту, ба ҳар гурӯҳҳо шомил наше, ҳушмона дастарту гире. Ҳатто ҳамҷа гуфтагим, ҳамин намози бобокӣ худмо бихонем, айдими зиндагӣ мушем. Охир ман ҳамиҷа ҳози тура гуфтам, ки биё, ҳамин видео та обзор кунем, пауза карда гӯш кунем. Бо чӣ ба дар айхид гап задӣ? Бумон, дар асоси видео гап занем. Ман дар асоси видео ҳозир фаҳмондам, ки бародарҷон. Пауза кардӣ, пауза равите, дар давому шумо гап занем, дар давоми ҳамон видео. Хуб. Дар куҷо ҳаста? Валлоҳи қасам, чӣ қадар дард мекунам, чӣ қадар алам мекунам, мехоҳӣ гиря кунӣ. Алҳамдулиллоҳ, ки ака мо мусалмонем. Пас задани ҳеҷ каса намехоҳам дар ин моҳи шарифи Рамазон. Ака, оли 50 да 50 аниқ нест, ки миллати тоҷик ҳастанд ё не, аммо эҳтиёт бошед, ҷавоно, берун набуроед. Ҳозир вазъият беҳад безеба. Кадмет кор дорӣ, дар кору кадмет бедакумизи, дар ҳамон ҷо ҳуҷҷате, дар хонати ёнбош. Охи ин ҳамин хоинои лаънатӣ, охи Худованд хор залили ту кунад, Парвардигор ҷаҳаннама ҷото кунад, ки аз дастаи сарвайронкунии шуморо ин ҳамихе ба ҳами чӣ мекунам, ҷавоно ба ҳами роҳо меравад. Худованд хортон кунад, Парвардигор миллати тоҷика нигаҳ дорад. Бибине, як Анака, пауза кун. Так, гуфтӣ, ки айдастаи сарвайронкуниро ба ҳамин роҳ меравад. Ба кадом роҳ? Ба роҳҳое ки террористӣ, ба роҳҳои хиёнат ба ватан. Я не, чира дар назар дошти ҳамиҷа гуфтан? Кадом гапа дар назар дошти, ба ҳамин роҳ гуфта? Кадом роҳ? Ҳолатере ки дар Крокус шуда, правильно? Беақлӣ, барои ба роҳҳои беақлӣ, ба роҳҳои, акай Муҳаммад. Не, ту чира дар назар доштӣ? Биё, контексти гапи реалиро гап мезанем. Ҳамуро охир чира дар назар дошти дар ҳамуҷо ҳамун гапа гуфтанда? Ман шахсое ки пайрави чунин гурӯҳҳо мешаванд, шахсое ки мераванд, дар наркотики қавр бало мебаранд, мешунанд, кулша дар назар доштам. Кули шахсоне ки аз мо берун мешаванду пайрави хоино мешаванд ё бо хоинора защищать кард. Ма як гапи оддира тара гуфтестам. Вақте ки ту дар контексти ҳамин новости, ҳамин проблемае ки дар Крокус шудагия, ту дар ҳамун ҷо видео кардӣ, ту ҳамин новости, ҳамин Крокусро дар назар доштӣ, ки пайравӣ мекунанд дар уно, о пайравӣ мекунанд гуфтӣ, ба инами хероҳ да мераванд. Инами хероҳ, яъне ки ҳамук теракта дар назар доштӣ, правильно? Ман ҳамун теракта дар назар доштам. Ча дар назар доштам агар? Хоб, дар ҳамун ҷо аниқ буда, ки ҳамун теракта ки кардагия? Ман ҳамҷа гуфтагим, голи 50 да 50. Хай, дар ҳоли аниқ нест, ту куҷо мехези гап мезанӣ? Ба хотире ки ту мегум, боз защищать карда истоди ҳам террористора ту. Причём дар иҷа защита? Ма дар бораи гумроҳ кунӣ мегӯен. Ҳами гапи хато, гапи хато худаш гумроҳкунияй, гапи хато худаш гумроҳкунияй. Дар ҳоли аниқ нест, ту чӣ хел мехези, мебарои, гап мезанӣ? Ҳозир бемонам, видеоро то охир обзор кунам. Ҳозир бес, я лаҳза, я минут. Нигоҳ ку, ман дар назар доштам шахсое ки гуфти, ҳамои гапҳо ки гӯш мекунам, баъзе гурӯҳҳоро барои чор сум шида, ки мисоли гап, баъзеш дворник кор мекунам, ман пас назана нестам дворникора, аммо баъзеш кор мекуна барои пули лёгкий гуфта мехезан, мега: «Бачаи пакетака бар». Дар дарни ӯ пакетак сфеди мондагӣ мебаранд. Садҳо бачаи 20-солаву 21-сола уҷи паси панҷара рафтанд, ба хотире ки фикри дур намекунанд, суми лёгкий гуфта кор мекунанд. Ана михел, агар ки вай азоб каша аз сар то бегаҳа, инчунин намекунад. Фаҳмиди, ака? Ан назар. Пас яъне ки одамое ки мераванд, дар дворникӣ кор мекунанд, дар иҷа ҳам ба хотири гурӯҳҳое? Э, охи ту худат гапи хита ҷазир кардеси, бобоҷон, ту худ гапи хита ҷазир кардеси. Валлоҳи қасам, ман чӣ чизоеро мебинам. Ман ҳаррӯза дар спецприёми Сахроваам, чӣ ҷавоное шиштагиям, барои чӣ шиштагиям. Ман дар судо иштирок мекунем. Чизоеро ман дидам, Худованд ака набини ягон тайтаво. Ман тира гуфтаи содам, барои сарвайруно аз значи ва ё итальян, значи просто, ака, дукунагӣ нака, аз барои Худо бас кунад. Э, бача, дукунагӣ не, ти неми ҳози ина о нигоҳ, и қавақ, и қавақ қишлоқӣ мисол овардӣ. Бе, бобоҷон, қишлоқӣ мисол овардӣ, буиги гов мекунад. Ҳози гуфтаисти, ки барои суми кам мераванд, дворникӣ мекунанд. Причём дар иҷа дворникӣ? Иша бугу, хайна. Ман тира нагуфта истодам. Баъзеш ман гуфтаистам, бо гуфтам ҳамҷа ки оли ҳамҷа агар бо вақт эфирта гӯш кунӣ, гуфтам, барои бародаро сахт нараса, баъзеш дворникӣ кор мекунанд, аммо баъзе бачаҳое ки дар ҳамҷа коране, баъзеш бо нохунак мегирӣ, ки бо қанчиқӣ накунӣ, биҷазир кунӣ. Як Бобоҷон, дар кунат хар бугӯя. Ман гуфтаистам, ки нагӯ, ҳақорат наки, беҳақорат гап занем. Як барои баъзеш ки Гандони чӣ? Гуфта мераванд, суми лёг ки гуфта меранд, дар паси панҷара мешинанд. Фаҳмид, яка? Барои баъзешам дар ҳамин видеорам барои баъзеш гуфтагием. Шунид, яку тамом. Я саволат метим, ака. Ҳамин видеоҳое ки ту мана қарн мекунанд, мегӯ ки Рамазон ё ки Лангари видео мекунанд, ту ҳамон видеотра маъқуланд. Видеоҳое ки гурӯҳи 24, 25, 26 мекунанд, чӯ як видео худат намекунӣ, бигӯй ки бародари исломӣ, э бародаро, накунӣ, қа ҷавонора мозгошон нашӯӣ? Чӯ видеошо ё ки видеошо намебинӣ? Ҳамин бачара бирор вақто мебинӣ, асаб мебгирез. Ҳамин бачара бирор, айдими кор шава. И ҷои байни мардако чақчақ дорем, бародар, айдими кор ча. Ман ба ту гап надорам, гап ол қатиди гап дорам баъта. Чи ба и ягон чироғак мезанад тра? Барое ки и медона худаш нашоти видеое ки худаш кардасай, гап задасай, тра оз ба ҳамин таҳам кесай, ман ҳамро дар Овоз мерафта шуда ҳамҷо, бача. Савол якам омада, ҷавоб тема, мекиши микрофона, гӯш мекунам тра бо диққат. Биё, биё, қатиш гап занем. Овоз омадааста, овоз 100% гап зад. Ки вай гап намезана, Идрис гап намезана. Ман тира гуфтам, фаҳмондам. Мегум, ту чӯ як видео намекунӣ, бигӯ ки э чӯ защита ҳамин ҷавонора, мозгошо қа нашуве, против ҳукумат накунӣ, шукронаи тенҷӣ ва ободӣ накунӣ? Чӯ як видео намекунӣ? Не блогери ғамхори халқ, савол. Ма кадом видеои ма против халқай? Ти ҳамеша бугӯ. Ина против халқ, барое ки тра агар ба гуфти худат, боз мегум, ҳамҷара гӯш кун, ба гуфти худат ки Рамазон ва Лангари тра туҳмат карда бошанд, чӯ инам ки да эфиршу намебирой? Мегум ки чӯ худат да эфиросу намебирой? Иҷа се овозаши, намедонам шуморо чӣ. Ки гӯш кардаеста? Ҳаму касе гӯш кеста, бикушен чира эфиртона да телефон. Нигаҳ, бародари азиз, мегум ки ту мегӯ ки агар ки ту маъқули ба гуфти худ, чӯ ваёра даъват кардӣ, вақте наомадан, маъқули намедори, ранги ман хита бегуноҳия тасдиқ кунӣ, иқа видеошапак накунӣ, халқа против ҳамдигар накунӣ, чӯ ита намекунӣ? Ина ма гуфтам, ма дар бора гап задам, ки инами гапе ки ма гуфтам, файрод чон кардам ё ки ма видео кардасам, ҳами ба фоидаи халқа, ки ӯво гумроҳкунандаи халқанд. Ма ӯвора фаҳмондаестам, ки то ки халқ гумроҳ нашава, ира гуфтаестам да ту ва бозам як бор дига мегум, лекин ту намефаҳмӣ, ман намефаҳмӣ. Ва ина имрӯз ва ҳоло ина данный момент гуфтӣ, ки гунаҳгор кардан набаромадӣ, чӣ накардӣ. Ҳоло ту мара гунаҳгор кардӣ, ман қайд ту гап мезанам дар инҷо. Ҳозир ту мара гунаҳгор кардӣ, хоин гуфтӣ. Ҳамин гапа ту гуфтӣ ё не? Ман тура гуфтагиё, ман отказ намедам ай гап. Факти, як факти хоинии мара биёр. Хуб, ман факт қабул мекунӣ ту серамло, ман тура гуноҳта гуфтаистам, дар қабул накарда судӣ. Дар ҳолате ки Лангари видео кард барои ҳамун яҳудӣ бадбахт, хести против вай видео кардӣ, ҳамин буд? Гуфтӣ ки мана туҳмат кардам, ман яҳудия пишти нагирифтам. Чӣ гуфтӣ, нагуфтӣ, намедонам. Вай ҳамн баҳсчапак бу, тамошо. Медонӣ ё намедонӣ? Нигаҳ, ай 2000 Коре ки байни мо лангулӣ шид, медонӣ ё намедонӣ, савол. Савол, савол додӣ, ҷавоба гӯш кун. Охи, намедонӣ, куҷо гап мезанӣ? Вақте ки надонӣ, дар асоси ӯ мо гап зада наметонем. Намедонӣ, гап наза. Дар ҳолате ки ай 2019 то ҳозир ман видео кардасам, алҳамдулилло, на лезет карабди, на лезет. Ман ай 2017 видео кардасам, ту 19 бошӣ. Не, ман медонам, ман мегум, ай ҳама вақт ман тара гӯш мекунам, ман отказ накарда ку. Ман гуфтаистам, ай 2019 ман нарасида буди, нарасида будам. Факти ки мара хоин гуфтӣ. Факта гуфтаистодам, гӯш ки. Охи, мегум, то ҳолате ман хоиноро видео накардам, ту манам налезид накардӣ. Ҳолате видео кардам хоиноро, хести ҳам порчаро бриди, значит, ту пуштигири ҳам хоинои гурӯҳи 24, 26 қавру балои, значит, ҳамои ман ҳамин қаб и фикри мана, ақидаи мана. Агар хато боша, вай қабул, ту чӣ кар мекунӣ, намекунӣ? Яъне ки ба гуфти ту, яъне ки ту хоин мегӯӣ 100% ба фикри худат. Агар ки хоин намебудӣ, агар хоин нестӣ, тасдиқ кунӣ ҳамин хоин набуданта, ту видеоро удалить мекунӣ. Бобоҷон, ман мехезим, мардбачаам, мегӯм: «Акай Муҳаммад, бахшиш миллион бор, ки тура ман қанчиқ гуфтам». Ту мегӯ: «Бобоҷон, бахшиш, ки ба иззати нафс расидам». Яъне ки ҳар як касе ки против ту, против Лангули, против Рамзия, против Чуҷаш видео куна. Хоб, э хаб ки, охи, ами гапем, ами гап буз шава, метарсӣ, аямукам хел мекунӣ. Хоб, на дахта мегем: ҳар касе ки против ту гап мезана, значит, хоин ая. Ман то ҳозира дида, ки ман ягон каса хоин гуфта бошам? Ты нами ҳози ма ҳози ма гуфтум, ки ту халқи ҳози ма гуфт. Ки против гап задай тра? Ба хотире ки, акаҷон, ман тира мегум, ҳурматат кардам то ҳамин рӯза, валлоҳи қасам, ман кунлесия дӯст намедорам, барое ки ман имрӯз қанчиқи. Охи, ту кунлеси, чӣ хел кунлесиро дӯст намедорӣ? Охи, мегум ки гапи сахт нагум, қаҳрат мекунад ки. Охи, ҳами калимара, бобоҷон, ҳами калимара нагӯ дар ҳолате ки ту худат ҳамун одами. Ту чӣ хел ҳами калимара мегӯ ки нестӣ? Нагӯ. Ту аввали эфир то охира гуфтестӣ, кунлес нестӣ. Ба и гапа гуфтан ки ту кунлес нестӣ, маъно надорад ки ту кунлес намешавӣ. Ту кунлес ҳастӣ. Факти биёр ки мара хоин гуфтӣ, ҳамин факта биёр. Савол, факт биёр, кунлесм, савол, ҷавоб ди. И да ҳама ҳами раҳи рафтагӣ ту маълумае ки ту кунлеси, раҳи рафтагит маълумае. Не, не, ягон ҷавоб не. Якум, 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 якум кунлеси Путин, якум, якум кунлеси Путин ама гуфтестам ту. Кунлеси Путин, бод кунлеси ки, бугу дальше. Бо кунлеси Лангулӣ, бо кунлеси Ламзия. Э, бачаҳо, хаб кунед, бачаҳо, хаб кунед, хаб кунед, не, хаб кунед, хаб кунед, бачаҳо. Ҳамаш гап мезанӣ, паноҳ ба худо, қанчиқи маълум шид, и одама буровард. Э, ҳайвон, дар даҳанат хар бугӯя. Ман тура гуфтум ки ҳақорат наки, беҳақорат гап занем. Аялав гуфтаестам, та ҳақорат наки, беҳақорат гап занем. Хаб ки, ҳақорат наки, беҳақорат гап занем. Ҳақорат накун, мефаҳмӣ? Одам ҳастӣ. Кунлеси Путин. Хуб, кунлеси Путин бо ай ки? Ай Рамзия. Бо ай ки? Бо ай Лангулӣ. Бо ай ки? Бо ай Идрис. Идрис кия? Ина да боло шитеге. И аз нате, охи. Бо ҳақорат кардиам. Ман хубат мекунам, барои ки ту мардак нестӣ. Ман на апа, э ҳайвон, ман на апа дорум, на хоҳар. Ҳеч хел аз нама мешавад. Нигоҳ кун, бародарҷон, валлоҳи қасам, ту на ақл дошта. Я факт биёр ки, э, я факт биёр ки ҳами язнай май, далел биёр ки ҳами язнай май. Даҷе ту мегуфтӣ, даҳан мезадӣ ки бироре, ман қатъи мардако ман гав мезанам. Ина диде, мардуми халқ қанчиқиша диде. Бо ҳақорат кардӣ. Қанчиқиша диде. Бо ҳақорат ман кардӣ. Тира дар руд мегум, барое ки қанчиқи иқа халқа ту бировардай, ягон факт надорӣ. Доказать ат кардам, хоинита доказать кардам. Кани доказать? Касе ки дар Кани Русия доказать? зиндагӣ мекарда, Кани доказать? касе Россия Кани доказать? мекарда, Кани доказать? Кани доказать? Ту хоин мегӯӣ, кани доказать? Ки Идрис? Подожди, бачаҳо, хаб кунед. Хоинигарӣ че, Идрис? Хел ҳо гуфта исоди, ту нуни намаки Путина хӯрда исоди. Бестен, бестен, бестен. Я ҳеч ҳеч гап назан. Бе ман гап зан. Дар асоси гапи гуфтагиш ки гуфтеса, ман доказать кардам. Хоин гуфтӣ, кани доказать ки хоин? Доказать и ҳамин хоин гуфтагит ку. Охи, ти иқа одама, ту мардаки ҳамаро ударӣ ки ма як да як гап занем. Ман ина ҳозир мегӯм, бачаҳо, бачаҳо, айрӯи эҳтироми ман, бачаҳои дар группаи Телеграм даги, айрӯи эҳтироми ман, илтимос, монен гап занем, айрӯи эҳтироми ман. Хоб, мебинем ки тура чӣ хел эҳтиром мекунам, мара чӣ хел. Як минут, бачаҳо, илтимос, монен, мо гап занем. Хоб, бидрои, чӣ хел ниёз надорӣ? Ту қатъи аудитория кор мекунӣ, дар байни халқи ниёз надорӣ, вақте ки дар комментария ҳақорат мекун. Мардум ку кор надорам, ман тура гуфта истодам ки байни ҳар мугап мегрезӣ. Ман ай гап нагирифтесам, ман тура савол дистам, саволда ҷавоб де. Хуб, ту гуфти кунлеси Путин, ман чӣ кунлеси кардам, савол. Ви открыто баромада, ягон ҳоло, ягон кор, ягон факт, ягон чи тасдиқ ношида, ранги муши дар ов тар кардагӣ баромада: бачаҳо, ина хел кунен, ина СВО рафтагиян, ина хел кардиян, уна хел кардиян, ай хона набуроен. Мо чӣ ба оправдываться мекунӣ? Барои чӣ ту оправдываться мекунӣ? Агар, хуб, нигаҳ кун, барои СВО гуфтагӣ, гуфтагиам ки э мардуми рус, бибине ки тоҷикҳо ҷон дода истодиян, мо террорист нестем, миллати мо террорист нест, фаҳмида истодиё? Маам ҳамин гапа гуфтам, маам ҳамин гапа гуфтам ки халқи мо террорист нест. Пулети Путин дора, Мусоҷон, бас, аз барои худо ки сарм вайрон чед, мегум, гиҷо ҳами кунлеси дошта. Ман ира тара мисол наовардестам, ман онира мисол овардестам ки ту хеста оправдываться кардести, СВО-ра мисол овардести, одамо ай хона наброен, халқи хеста, шумо ай қишлоқ омадага, буи гии гов мекунед, дигари рафтагӣ дар оҷа дар чӣ кор мекунед? Инаира меган, инаира меган кунлеси. Барои чи бадбахт тира оли Сахарова дидагӣ нести, чӣ хел модаро хованд ю бародаро даоҷа хованд, айрӯи беҳуҷҷатӣ, айрӯи беаҳамиятишуна. Э, гӯш ка, гӯш ка, ҳами гапе ки ҳозир мегӯ ки Сахарова дагӣ нести, ҳамира ту факт метавонӣ оварда дар ҳами кор? Ман факт меёрам, ман видео кардам, ман ба чишмом рафтагӣ дидагиём. Факте ки ту мара гуфтӣ, ки ман дидагӣ нестам Сахаровара, ҳамида факт дорӣ? Ман чира гуфта истодам? Ман намедонам, ту 2017 16 чӣ кор карай, ман чизе Не, ту чӣ ба бефакт гап мезанӣ? Ту ҳози мара гуфтӣ, ки ман Сахаровара надидам, чӣ ба бефакт гап мезанӣ? Мезанӣ? Мана, ту гуфта истодӣ, ки чи кунлеси Путини. Ту факт, ту чӣ ба бефакт? Ту медонӣ, ки ман Сахарова дидам ё надидам? Медонӣ амира? Ох, Сахарова дида боши, қабида бурдагӣ. Ман намедонам, ман намедонам, ман ҳоли Чӣ ба гап мезанӣ? Хай, вақте ки намедонӣ, чӣ ба мегӯӣ, ки надидаи Сахар? Ман ба хотире ки ту ман тура гуфта истодӣ, ки куни Путина лесида истодӣ, СВО мисол вардаисти, барои бачаҳош эҳтиёт кунӣ, ба хотире мегӯм, эҳтиёт кунӣ, ки Охи, ту лесидаисти, ҳама медона. Бардора, бинависин, ҳами куни Путина мелеса ё не? Бинависин, бинависин. Овозем рафта. Охирон бор мегум, дашном накар. Ту кунтаи чӣ? Ту дашном накар. Кунлес гуфта истодӣ, э мардак. Ман просто намефорам. Да, ман паси экран ҳам ҳақоратҳои хубе медонам, ки хеле шурӯъ просто болои ҷои модаро гӯш мекунанд ё шояд бад гӯш кунанд, хуб намешавад. Ман тира гуфта Ҳақорат накар. Бародаро, ман ҳақорат, баъзе бародаро модарошона мебиёранд ё ки аҳли байчу апоҳошона меёранд, регистрация шон намекунанд, 3 моҳ местанд, 4 моҳ местанд, яке даққа мехӯранд, мераванд Сахрова. Ман ба ҳамон хотир гуфтам, эҳтиёт куне, ҳуҷҷат куне, илтимос, ҳуштона дар сарту бигире, ба ҳар гурӯҳҳо наре, ҳамин кунлесиву чоплусӣ мешава, э бадбахт. Ман тара кай чоплус гуфтам? Ҳамин гапи ту ҳамин як гап дорад. Ман тара кай чоплус гуфтам? Кунлес мешава. Маъни чоплус ҳам медонӣ чи ай? Ман тара кай чоплус гуфтам? Не, савол: маъни чоплус ҳам медонӣ чи ай? Савол, ҷавоб гӯ. Ман чо медонам? Ман тара кай чоплус гуфтам? Чо вақте маъни чоплус ҳам мешава, ки кун лес, яъне чап лес, ай пас лесидани кун мешава. Ман кай куни тура лесидам, ки ту манаш кунлес мегӯӣ? Савол. Ту чӣ ба бояд куни маро билесӣ? Ба ҳамон хотир ки налесида бошам, ту факт далел надорӣ, ти бадбахти хоин. Мардума даана ба анму хотир, э бадбахт, э ҳаромӣ, ба ҳамон хотир на лангариш, на рамазонш меян да эфир, бораи ки ту қанчиқӣ. Меринан, меринан, еми този ридести, ридести, худо мегӯӣ, ки кай связь ат бимра. Доказать ат кардам, факт далел доказать ат кардам, хоинита, дукунагита, ҳамаша. Ту мегӯӣ, ки не, ман тари нестам, фаҳмидӣ? Кани хоинӣ, кани хоинӣ, кани доказательства хоинӣ? Ки ва ҳолате ман гурӯҳи бисёра видео кардам, ту хести мана гап заде. Яъне ки ман против ту видео кардам, уже кас против ту видео кунам, хоин мешавам, хел? Не, дар то ҳолате ки ман нараста будам, гурӯҳате мана нараста будӣ. Ман гуфтаестам, ман видео кардам дар асоси як ҷумлаи ту, ки ту гуфтӣ, ки баъзе тоҷико аз қишлоқ омада бӯи гии гов мекунанд. Ман ҳамин чиза гуфтам. Ман дар ягон ҷо группа, гурӯҳ, ягон чӣ гуфтам нисбати ту? Ба забони модари худат баъзеш гуфта истодӣ, ман ҳамонҷа баъзе гуфтам. Ман ҳамира гуфтаистам, ки дар асоси ҳамин ма гап задам, ки ту ҳамин гапа гуфтӣ. Причём дар ҷаи гап, ки ту хоин мегӯӣ? Не, хатогии ман чӣ буда, вақте ҳолате баъзе гуфтам? Хатогии ту ҳамин буд, ки ту гуфтӣ, ки баъзе тоҷикои қишлоқӣ бӯи гии гов кардагӣ. Нами хатогия? Ман бӯи гии гов не, ман баъзеш гуфтам, ки бӯи гии гов майкоту бӯи гии гов мене, меои гурӯҳҳоро мере, пайравӣ мене, баъзеш гуфтам, фаҳмидӣ? Ҳамин гап хатое, ки мегӯ, ки баъзе тоҷико аз қишлоқ омада бӯи гии гов мекунанд. Мекунӣ, халқи омад 10 миллион бесавод нестай. Агар и гап хато мебуд, оли барвақт мана қабида ченгали фоз монда буданд. Э, ту ҳози худат пеша эфир худ гуфтӣ, ки ҳақорат чапт кардам баъди видеои ма. Вот, вот доказательства. Ҳози данный момент эфира би. Порчаа, ки дар кори хита бридӣ, агар ту мардак мешди, полный мемондӣ, мардум мефаҳмӣ мо чи ада назар доштум. Аммо ти бадбахти хоин ҳамун точка ра мондӣ. Хайна този, хайна този, ҳамаша мондӣ, ҳамаша дар эфир одамо дидан. Эфиро, эфир дар ҳоле ки ҳамаша мондӣ, одамо бо ҳаму гапшуна гуфтесанд. Ишда чӣ мегӯӣ? Вай фаҳмидагиш мефаҳма, намефаҳмидагиш ту медонӣ, ки намефаҳма. Хоб, ана ки този хоин гуфтести ба хотири як оне, ки против ту видео кардан. Ҳами доказать мешавад, ки одам хоине? То ҳолате ки ман тура нарасида будам, то ҳолате ки ман гурӯҳҳоро нарасида будам, ту бибин, ки ман ту видео накарди, ҳама расидама, ту мана видео. Мара сахтам дар он расид, ки ту именно халқи қишлоқ ҳай гапа гуфтӣ. Э одам, ту медонӣ, ки ҳар э дар ҷа Ҳозир гуфтӣ, баъзеш гуфтам, баъзеш ки меоянд, дими пайрави гурӯҳҳо мешаванд. Ман тура ҳозир худат ба даҳанат гуфтӣ бо. Баъзеш ина бо гуфтесам, баъзеш, баъзеш. Ту медонӣ, ки ҳозир дар ҳами байни худмон, дар ҳами байни худмон чанд кас ай қишлоқай? Гӯш киса, дар ҳами байни худмон медонӣ чанд кас ай қишлоқай, ҳайвон? Худам қишлоқи, ман сағира қишлоқам, худмам, фаҳмидаи содиё. Ҳами гапа, мақсади гапи ман, мақсади ма, гап ма ҳамин буд, ки ту хести, ҳамин гапа гуфтӣ. Ҳамин кор таҳқир нисбати халқи мардуми қишлоқ мешавад ва ту дар асоси мара хоин гуфтӣ, дар асоси хоин гуфтӣ. Доказать кун хоинира. Ма то ошто ма против ту гап задагим. Ту ки, ту ки, ту ки, ки против ту гап зан, одам хоин мешавад? Ту президенти ки ту? Агар ту ки, ки ман агар ки видео кунам, СВО партом, солдатора партом, кунлеси Путин мешам. Ту ҳамин гапа гуфтӣ ё нагуфтӣ ҳозир? Гуфтам, ту кунлеси. Хуб, нигоҳ ки, бародар, паноҳат ба Худо. Значит, ты против Тоҷикистон будай, против Россия будай. Факт, факт биёр барои против Тоҷикистон гуфта. Факт, факт. Ангари видео кард, хести кадӣ. Ина ман ҳозир видео кардам, хести. Яҳудира ман чӣ гуфтам? Яҳудира ман чӣ гуфтам? Ман намедонам, чӣ гуфтӣ. Хай, намедонӣ, намедонӣ. Барои бози гуфта будум, блядь, намедонӣ, куҷо гап мезанӣ? Намебудӣ, ранг ман мардбача шида, дар вақте дар эфир намедурмадан, мебурмадӣ, мегуфти: «Э, мардум, мана бегуноҳи ма». Э, пад, ту нигоҳ ки, ту гуфтеси, ки агар хоин на ки набоши, эфир мебурома. Эфир набуромадан ё эфиро буромадан одама хоин мекунад? Ту ҳайвон, тура ки ҳамин ҳуқуқо додагиай? Ту дар кадом асоси, кадом конститутсия, дар асоси кадом қонун ту чунин ҳукм мебурорӣ? Ту кии худат? Подожди, тура ки ҳақ дода, ки як кас барои Россия видео кард, як кас барои хизмати Россияра кард, кунлеси Путин мешуда? Ма ҳақ дорам ҳамчун шаҳрванд и гапа гуфтанда. Манам ҳамчун шаҳрванд ҳақ дорам, ки то ҳолате ман видео накардам хоинора, ту мана видео накардам. Ту ҳамчун шаҳрванд ҳақ дорӣ, ки як каса хоин бугӯӣ? Ман дорам, дар ҳолате ки ман тура нарасида бошам, видео накардам. Стоп, стоп. Ман ҳамчун шаҳрванд то ошто ки дар бораи ту гап задам, ҳақ дорам гуфтанда. Ту ҳамчун шаҳрванди оддӣ як каса бихезӣ, именно хоин гуфтан, и статья қатъи мемонанд. Ту ҳақ дорӣ ҳамин гапа гуфтанда? Хоин ки набошӣ, тасдиқи хоинӣ набуданта. Ту ҳайвон набошӣ, дар кадом кору рафтори ман хоинӣ дидигаи, гӯспанд? Ба хотире ки видеои ман против хоино буд, ту ҳамун порчаи даркорӣ хита бридӣ, мондӣ, ҳамара намондӣ. Агар ки ту ҳами тасдиқ мекунӣ, бигӯ, удалить ку. Ман тура мардбачаам, мегӯм. Мувофиқи кадом статья, мувофиқи кадом статья порчаи видеои тура дар видео ман мондан мара хоин мекунад? Мувофиқи кадом статья? Ба хотире ки ман против ваё гап задам, ту точкаи ҳамаёра гирифтӣ, пушти хоиноро гирифтӣ. Ман тура ба забони ачагӣ гуфта, ту намедурад аз сарат. Ма пушти хоин гирифтам ё ки пушти, ма пушти хоин гирифтам ё ки пушти халқи тоҷик? Кира пушти кира гирифтам? Халқ нагирифтай, ту пушти халқ мегирифтӣ. Пора видеоро мебинӣ, биё, бас. Хоб, ман чӣ гуфтам? Гапи гуфтагӣ мара дар ҳамон видео бугӯ. Гуфти дигар, ту чӣ хел пасту мезанам, ҳамон порчаи даркорӣ хита мондӣ. И гапа ту гуфтӣ. Бибин, ки я и блогерш чӣ мега, мақсад, бибин, ки шуморо пас мезана. Охи, ҳамун гапа ту гуфтӣ ба забони худат, ман ҳамун гапа мондам. Мондум, фаҳмидӣ, ки дасти че буда? Чӣ? Фаҳмидӣ, мегум, видеои пуррара мондум, дидӣ, ки дар чӣ тема буда? И дар ҳолати худат медонисти, чӣ тема? Ма, конечно, медонам. Ту барои халқа мондӣ. Не, подожди, ози, ози, ози основаша мерем, основаша мерем. Нагрез, бабу буро основаша. Ту ҳамчун халқи оддӣ, ҳамчун шаҳрванди оддӣ, дар асоси кадом статья ту мара хоин мегӯӣ? Дар асосе ки агар ки дар ҳолате ки ту пушти ҳамаёро мегирӣ, дар ҳолате ки видеоҳое ки против хоиноанд, ту мегирӣ, айваё суистифода мекунӣ. Агар ки ту пуштигирӣ ваё нестӣ, бихе видеоа порчара бибир. Ман мардбача шида, дар ҳамин эфир ай мардум бахшиш мепурсам ба хотири ҳамун гапи дашноми тира кардам. Тамом, тема мембира. Ман мақсад хеле то саҳара балтат кардан, шиштан дар эфир вақт надорам. Ту медонӣ, ки ора ки ман вақт ба ия надорам. Ман вақте ки ту гуфтесам ва вақте ки тура гуфтесам, ки ту хоин мегӯ, дар асоси кадом статья хоин гуфтӣ? Ту мегӯ, видеои мара бубур. Ман дар ту гап задам, ман тура, именно шахсият тура мегуфтам, тура хита гуфтам. Тура причём дар иҷа ту хоин мегӯй? Ман тура гуфтесудам, ман тура гуфтестам, ягон кас. Чӣ гуфтеси мара? Чӣ гуфтеси мара? Ман тура гуфтестам. Э, бас ки, актия замон мегӯм, дар ҳолате ки дар ҳолате ки агар ту то ин рӯза ягон видеои мана брида, порча кара, ки шояд дар ин то ин ҳолата садҳо хато кардам нисбати муҳоҷиро, шояд ман намедонам, чӣ гуфтам, нагуфтам, аммо дар ҳолате ки фақат ҳамин хоинона нагуфта будам, ту набрида будӣ, ҳамин ҷара мондӣ, значит, ту пайравои ин фикри минай, ин фикри минай, а фикри тае ки ту ман муҳоҷиро пас додам ва ҳаққи туай. Ана, гӯш ку, ма тра намиҷа, гӯш ку мара, ма гӯш ку. Ма дар моҳи шарифи Рамазон ба хотири ту не, ба хотири тамоми халқе ки тамошо дора, ма ба Аллоҳ қасам мегӯм, ки мара сахтум расид, ки ту гуфтӣ, ки ба Аллоҳ қасам мегӯм, сахтум расид, ту гуфтӣ, ки ай қишлоқ омадагӣ бӯи гии гов мекунанд. Ма барои инами хотири инами гапа мондум дар номҷа. Баъзера гуфтум ё ҳамаша? Рост бигӯ. Ох, баъзеша гуфтана ки определить мекунад, ки дар ҳамонҷа ту Идриса нагуфтаи, мара нагуфтаи ё ки кира нагуфтаи? Кира ту ном нагирифтаи ку? Дар оҷа любой одам метавона ворид шавад. Муҳаммад, вақте ба хотири Аллоҳ гуфтӣ, ман хаб мекунам. Фақат ба хотири Аллоҳ ки буд, видеора гӯш кун. Ман то охира хоин овардам, ки дар ҳамин Рамазон хоино қарор нашишта, ҳаррӯза эфир доранд. Дар ӯ таҳт чӣ ҳукуматиёра душном менанд, чӣ давлатдорора душном мекунанд, аммо ваё эфир доранд. Оё мусалмонӣ ҳамин аст? Ту мақсад доштӣ, ту мақсад доштӣ, ба гуфти худат мақсади хита гап задӣ. Ман ба гуфти худ мақсади хима гап задам. Ту мақсади хита гуфтӣ, ту мақсади хита гуфтӣ, ман мақсади хима гуфтам, лекин ту дар асоси мақсади ма ту мара хоин бировардестӣ. Дар асоси кадом статья? Ту худат кӣ? Турам худат кӣ? Агане дар ҳолате ки ман хоинора нарасида будам, ту мана нарасида будӣ. Ман халқи қишлоқе ки ту гуфтестишон, ки бӯи гӯи гов мекунанд. Ман намояндаи халқи қишлоқе ки ту гуфтишон, бӯи гӯи гов мекунанд. Ман ҳамун одамам. Ту ба сари мара гап задӣ, ман биромадам, тура гуфтам. Гапи ту адрес дошт, ман биромадам, тура гуфтам. Ту нисбати халқи қишлоқ гуфтӣ. Дурӯғ нагум, баъзе пайравони ҳамун гурӯҳҳо, баъзе бачаҳои қишлоқи меё пайрави гурӯҳҳо мешаванд. Видеои ман 4 минута бидро, бо гӯшиш ки, агар ақлат кор накунад. Лекин медонам, ки ақлат кор мена, аммо провокаторӣ. Ман бурмадам, қатъи эфир суҳбат кардам. Илтимос, акай Муҳаммад. Ма ҷавоб ира, ма бояд бигирим ҷавоб ира, ба мерава. Дар асоси кадом статья ки ту хоин мегӯӣ? Рафтани нарафтани ман айта вобаста нест. Ман мард шидам, бурмадам, хима доказать кардамад, ки эй бародар, э Муҳаммад. Ман тура савол додестам, савол додестам, савол додестам: ту кӣ? Тура кӣ чунин права мета, ки як каса хоин бирорӣ? Кӣ ту? Тура чӣ чунин права мета, ки видеои мана бибир, дар ҷои дар кори хита бимон, дар ҳолате ки видеои ман против хоино аст? Савол. Ҳамчун намояндаи халқи қишлоқ, ки ту зидди халқи қишлоқ гап задӣ, ман биромадам, гуфтам. Дурӯягӣ наки, зидди халқи қишлоқ нагуфтам. Ман баъзе бародарои қишлоқӣ гуфтам, сахту нараса. Баъзееш ки меоe, бӯи гиҳи гов мекунӣ, чор сум меоe, баъд пайрави гурӯҳҳо мешавӣ. Ҳар шаб дар гурӯҳи 24, 25 дида ҳисоди шу. Ман ваёра дар назар доштам. Ҳамиҷаи видеора мон, давоми видеора ҳамиша мон котан гапа гуфтӣ ё нагуфтӣ? Мон ҳамиҷаша ай телефони худ мон. Мо ҷавоз мемонам, бародар. Яки точка ба точка рав, мон ҳамҷаи видеора. Ду бор мемонам, се. Хуб, Идрис, ту қатъи ман гап доштӣ, бародар. Ком як як ман бачара вақт. Не, ҳози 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 ту аввал, аввал дар саволи ман ҷавоб метӣ. Ту дар иҷа и гапи гуфта хе беасос намемонад. Намефаҳмӣ, барое ки ту провокатори, бародарҷон. Саволи ман чунин ай: ту худат, сука, кӣ, ки хоин мегӯй? Инаки ту душном кардӣ, мегум: қанчоқ, ҷалаб, хоин, ватанфурӯш. Овозома киштӣ ё не? Конечно, мекушам, долбоёб. Ту та савол ҷавоб диҳ. Ҳақорат накӣ, ҳақорат накӣ, ҳақорат накӣ, ҳақорат накӣ. Ту дар асоси чӣ ту хоин гуфтӣ? Ҳамира мара бугӯ, ки тура чунин права метаҳад? Саволи оддӣ. Хоб, ту мисол биёр, ки дар куҷо чунин чӣ гуфтагиай. Э, ди нахуй, ту худат ки ту мара права фармон метӣ? Ҳамиҷа будуро дигар лағлағ карам, ки ягон мардбача да эфири ту намедонам. Ман мардбача ширим дурмадам, аммо ту гуфтум голоса накуш, голоса куштӣ. Ҳақорат накӣ, голосут ҳози бидуро эфир тамошо кун. Ҳақорат накӣ, ман тура гуфтесам. Ту ҳақорат кардӣ, дурӯғгӯягӣ наки. Ту сука гуфтӣ, ту фалонат кунам гуфтӣ, ҳама гапа ту гуфтӣ, э қанчо. Акай Муҳаммадҷон, илтимос. Долбоёб не, гапша ҷавоб га бояд. Долбоёб хити, шунидӣ? О, татай долбоёб. Як телефонем, ака. Модоме ки фарз кардем, ки акай Муҳаммад видеои тура гирифт, ҳамун қаҳреш, ки дар асоси ҳамун қаҳр гап гап зад, бири дар видеош монд. Хоб, ту гуфтаси, ки ӯ дар буд. Дар кадом статьяи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон овардагие, ки барои видеоро обзор кардан шаҳрванд статья ба хоинӣ зада мешавад? Ба кадом хотире ки видеои ман против хоино буд, ту кести, наоборот, против ман гаштӣ? Фаҳмиди, асодӣ? Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон. Қонунгузорӣ, акай Идрис, бой намедунам. Шумо нуну намаки Россияра хӯрде, шумо нуну намаки бес, подожди, нуну намак шумо. Мо нуну намаки Россия нахӯрдаистем. Ҳар кас ай меҳнати худаш хӯрдагия. Охи, инамиҷа кунлеси ту маълум мешава, инҷа кунлеси ту дар инами маълум мешава. Ҳар кас ай меҳнати худаш мехӯрад. Шумо хоин ҳасте, хоин мемонем, хед мегумад. Ту хоинӣ, ту хоинӣ. Дар муқоиса инам одамое ки дар ин эфир истода, касера ту хоин гуфтаси, ту хоинӣ, ту хоинӣ. Паноҳ ту ба худо, просто дигар гав не, ман намегрезам. Просто дигар наге ки агар ки ин мана овоз ман намекушт, ман валлоҳ қасам, то саҳара гав мезадам. Аммо Нагрез, охи, нагрез. Ҷое ки ҳақорат кардеси, ҷое ки ҳақорат кардӣ, як бор манро пас кардам, э ҳайвон. Ҳолате ки душном кардӣ, ҳолате душном кардиву ман вақти душном кардан ай мана овоза куштӣ, ту мардакита ҳамҷа нишон додӣ, номардита нишон додӣ. Паноҳ ту ба худо. Нагрез, э, стоп, стоп, гӯш кун мара, Идрис, ҳамин хаб ки нигоҳ ки вақте ки эфира тамошо мекунӣ, ма голоси агар дар тарафа монда боша, овози ма двойной мерава, эхо. Вақте ки ма гап зестам, овози ӯ тарафа мекушам, гап мезанам, бо алиш мекунам, ҳамин момент извинение мерава, аи пара, и пара, и пара али шидан мегирад. Ин овози ма гап зестам, овози ма эхо дора. Чтоб эхо гум шава, нигоҳ ки ина ма киштам овози тара, овози ма нормально мерава. Вақте ки ту гап зам, овози тара ҳуй метам. Барои ҳам мегӯм, одновременно гап назан, ки ма як овоза по-любому киштагиам, фаҳмо? Хоб, агар ки ту мардак мешидӣ, аслан не, бародар Идриса беҳурматӣ нашава, вая намебировардӣ, дигароша намебировардӣ, ҳар мо лицо ба лицо суҳбат мекардем, хуб. Аке бобоҷон, як боз ман як чиз траин фаҳмонам. И ӯ эфири несте ки дар Ютуб мегзарем, фақат ду нафар медурӯяд. И эфир ҳозир дар Телеграм рафтесай. Ман аз ҳами ҳамия талаб кардам. Фаҳмонам, гӯш ку, гӯш карданам ёд гирен шумо. И эфири ҳастай ки дилхоҳ зритель метавонад дурояд, акай мо ра гирифта наметавонад. Вақте ки дар Ютуб мепартояд, вай вибрат мекунад, ки чи қатъи гап дона, но замоне ки дар Телеграм ки сар дод, дилхоҳ зритель метавонад микрофонша гирён кунад, камераша гирён кунад. Як дақиқа. Ҳолате ки ин мана даъват кард, ман дар СМС нависам, таҳки мана пайваст ки дар Ютуб, ки чтобы дикаса суҳбат кунем. Агар ки дар Ютуб рафтестай. Не, агар ки и дар ӯ ҳолат медурмад, как гости, ман ссылкаи эфира мемон, ман зангаш мезадам. Хоб, Идрис, аз ҳамин поли хаб ки тамом, поли вообще. И хел дига баҳси муқумлақаму овози туву овози ман ҳеҷ намефаҳмам. Идрис, ёдат бошад. Ичам маҳкам қонуни гавза ки дар кадом статья овардагае, ки ҳамин акай Муҳаммад ё ки ман вақте ки видеои тра мебурам, гап мезанам дар бораи ту, мо хоин мешидаем? Ман статьяро намедонам. Агар ки ту статьядуну қонундонӣ, я савол метим, ака Идрис бой, дар кадом статья? Ман хоинет гуфтам, харобе мегум. Дар ҳолате бес бигум, охи, без аказа. Ман мегум, мегум, барои чӣ гуфтам. Дод назан, бародар. Агар ту хоин набошӣ, агар ту қонундон бошӣ, савол не, подожди, ту амиҷа шамана бугӯ, ки чува кадме хизмат кунад дар Россия, кадме зиндагӣ кунад дар Россия, кунлеси Путин мешавад? Савол амия, ҷавоб. Барои ки тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷанг дар СВО-ра қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ира манъ кардагиай, барои шаҳрвандои худаш манъ кардагиай. Барои шаҳрвандои худаш, туғри, шаҳрвандои Россия, барои шаҳрвандои Россия манъ кардагиай, савол. Барои шаҳрванди Россия манъ кардагӣ нест, но як партофтам, ман кадом бачара партам, га паспорти тоҷикӣ дорам, ман мақсад омадам ҷанг. Ҳам бачаҳо паспорт тоҷикӣ надоранд? Ҳамаи паспорти граждании Россия доранд, дар ҳамиҷа таваллуд шудиянд, зиндагӣ доранд, хизмат карда истодиянд, аммо тоҷик. Э одам, э одам, одаме ки баромад додараш, одаме ки баромад додараш, акаш мурдак, одами э дурӯғ нагӯ, охи, двойное гражданствоошам рафтеста, я войноёшам рафтеста, ҳама. Ту медонӣ, ки чанд қадар тоҷик дар СВО. Ман шуморо ҳам қадар гуфтесам, ки пропагандировать накунед ҳамин корро. Ҷангам боша, ай ҳамуҷа барои миллати худаш муҳофизат дора, мега ки ман агар россиянам бошам, гражданини Россия бошам, ман тоҷикам, тоҷики ман террорист нест, гуфтаи содиан. Ман ҳамая бурда партофтам, гиҷо сари хатоай. Савол: ту як одаме ки ҳама ҷо дар аз барои Аллоҳ, субҳоналлоҳ, алҳамдулилло мегӣ, ки ҳатто дар 8-уми март гуфти ман 16-ум таваллуд шудам, ки 18-уми март, 8-уми март рӯзи мавлуд. Нагӯш ки бес перебивать наки. Рафта ҷанг кардан ай тарафи Россия дар Украина ҳимояи тоҷика? Ин ҳимояи тоҷик неста, ин ҳимояи шаҳрванди Россия, ҳимояи ба хотире ки шумо хоинон намефаҳме. Ман мегум, ту намефаҳмӣ. Худованд ман хоине мегум, ба хотире ки лезить кардӣ, ана ки лезить кардӣ. Статьяи қонунӣ қатъи биёд, бугӯ, ки ту ҳамин корат ба хоиния. Ана ту статьяи қонунӣ бугӯ, ки статьяи қонунӣ бугӯ, дар Россия шаҳрванди Россия меравад, защита мена интереси Россияра, кунлеси Путина, ан миҷаша биге. Шаҳрванди Ки? Россияра мо гап назадем. Ки подожди, ки Идрис, хоҳиш, ай ҳамин замон хаб ки итра уже то десай хит кардӣ. И ози гуфтестай ки не, стоп, стоп, не, и стоп, куҷо мегирезӣ ози? Хаб, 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 куҷо мегирезӣ, куҷо мегирезӣ? Ки дар кор бошӣ. Изабес. Дар кор чидом. Изабес. Ман эфир медурам, не, эфир ози медурам. Ози медони чӣ гуфтеста буд? Ози гуфтеста буд, ки дар Хуб. куҷо ҷангкардагиҳо кунлес мешавад. Ира мо кунлес гуфтем ҷангкардагиҳоро, не, ира и гапа то додеста ӯ тараф. Ман иҷара намефаҳмам. Хаб. Акина ман мардак шудам, дурмадам, мардак шада эфирм дурад, каса суҳбат кунем. Ту доказать кун, хоҳем дана гап на ки Идрис гап наза. Доказать кун, хоҳем дана мур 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 гирехтӣ. Анаки нигоҳ кунен, бародаро, ман гуфтагӣ будам, ки чунин правила монда будам, ки ман вақте ки эфири иё медуром, эфири ё эфиршон маро меброранд ва вақте ки ё эфири ма даромадан, ман иёра қасам бояд битум, ки нагрезанд, ва чунки иё эфири ма ки даромадан, мегрезанд. Ина факти, далел, доказательства, чӣ хел гирехтан. Ина и хелиян ё ма да гапам ҷавоб мегум, и хелу хел мекунам, ту ина гирехтӣ, гирехтӣ, всё, ягон ҷои дига чунбандиш нест. Небура бачаҳо чиё хамага ки бый гый гоҳу метинен, як хеле мен ай пушти гурӯҳ гап мезанем. О каком смысл ту как гуфт гапо, барои чӣ гапо гуфтаисти ту? Ки Идрис, як минут, ки момаи Аврупо дбаяк дар куҷое та ҳами дбаяк дидӣ? Ҳамин ҷо одаме ки баромадеста, ман ҳамаи ҳамиёро гуфтестам, хаб кунен, ё ягон кас ба фоидаи чӣ гап назадага. И одаме ки баромадагия дар ҳамин ҷо, дар ҳамин ҷо охирон Идрис ҳамирам хоҳин гуфтагия, ягон кас дбаяк қатъи ягон кас чӣ накардагия. Одамо фикри худшо нагуфтагиян, ки бо ман ҳама одаморо бестен гуфтестам. И гапа худашам мегуфт, ҳозир ҳозир чанд хоин эълон кард, не ки худо хоста бошад, иншоаллоҳ, ман ҳар як видеои намира якта ба якта нафари хоинӣ буданша ва хиёнат кардагиша гуфт гапо савмеси видеои хиёнатҳои кардагишона мебурорам, калима ба калима доказать мекунам, ки баъд бифаҳмам, ки хоинӣ уй нестае, ки видеои Бобоҷон ё Лангули ё Рамзияро бигирӣ, дар видеот абзор кунӣ, гап зани, и хоинӣ нест. Хоинӣ уае, ки ту пули масҷида хӯрдӣ, каси предатели ту уае, ки пропаганда каси, ки СВО-ра ки ай бо нигаҳ ки мега, ки тоҷикое, ки шаҳрвандии Россияро доранд, ай пушти ин тоҷик дар оҷа ҳимоя кардастанд. Какова гуфт гапҳои русо хай биёшада шумо мекунам. Барои чӣ ту пропаганда каси, ки тоҷик ай пушти Россия га ҷанг кестай? Ту маънои ӯро доресте, ки ёшам равам боядам хел тоҷик бояд ай пушти Россия тоҷик ча ҳимоя кунад. Ин на дар ислом туғрӣ мегирад, на дар қонуни чӣ. Нашоти гапи дигариш, ки мега, ки нону намаки Россияро хӯрдесен. Ман нону намаки Россия нахӯрдаистам, ман нону намаки меҳнати дастҳои ҳалоли худ нахӯрдаистам. Як проблема карден шумо, хестен, гуфтен, ки ай пушти се чор тарих че се чорта тоҷик инам тарих обрӯ пазданӣ. Ана он гапа шумо доказать кунен, ки амора якум тоҷик кардагӣ бошад. Ира шумо бояд доказать кунед. Мега 50-50, охир пули избор нест, ки 50-50 кунӣ. Рӯи рост, охи рӯи рост буромада, рӯи рост буромада пазадестан, рӯи рост буромада кунлесӣ кардестан. Во ҳамун гапа то додеста, ки дар куҷо ва як чира ёд гирифтагиян, ки як структурара, ки вақте ки гап мезанишон, дар ягон гапшон мебуроянд, чӣ мегӯянд? Ту хоинӣ, па ту долбоёб и. Ҳамира як бор аҳамияти ҳами группировка ҳамаш ҳамин тария, чӣ иш бошад, чӣ Лангулиш бошад, чӣ Рамзиас, ҳамаш вақте ки гап мезанӣ, тарафшон мегӯянд, ту хоинӣ, пат. Вақте мегӯӣ, биёр доказать кун, ки гапи гуфтагита дар куҷо ту хоинӣ мебинӣ, мега, ту против ма видео кардӣ. Бача, як бор тамошобина мегум, як бор фикр кунед, дар куҷои туғрӣ мегирад? Чӣ ба дар таги зиёда аз 700-та, таги 700-та видео дар имрӯз пага мумкин 700 видео шава ё ки олошидагӣ боша дар канали май, ягон чизи ҳамуҷа мегум, як видеое биёр, ки шаҳодат ба ҳаму бута, мега, ина ту против ма видео кардӣ. Пат, тура дар қонунгузории Тоҷикистон нависондагианд, ки агар касе против и Момаи Лангулӣ видео куна, значит ки чӣ мешавад? То есть ки Момаҷон 88, Момаҷон 99, короче, номи нав Момаҷон 99, касе ки против Момаҷон 99 видео куна, значит хоин мешуда. Дар кадом қонунгузорӣ омадагиай? Кадом статьяе мега, ки ба ӯ хотире, ки мара ту ҳамин гап дар куҷо овардагия, ки дилхоҳ видеое, ки масалан хоҳай Боҷон боша, хоҳай дигараш бошад, як атрибутия ту монди, ки дар асоси ҳамун ҷумлааш гап задӣ, ки нами одам ҳамин хел пас мезана, реально пас зад. Ман сағираи қишлоқам, баъзе гуфт, ман мегӯм, ки мара гуфтаистай, мехезам, мегӯм, ки Бобоҷон, хай, фалон. Хоб, короче, всё, бародаро, хайрхуш мекунем, ки Идрис, ҳо, правильно, хайрхуш мекунем, бачаҳо. Қатӣ ана ман камтар монда шудем, бихезам, айҷон. Фақат ами аввали эфир шудагим, як кабинет пабинети сусам рафтан накорай. Короче, бародаро, қатӣ қатӣ ё гап мезанӣ, мефорота бура иқа бишиди. Короче, хита, чтобы ки таорат морат, чтобы ки вай мешада, мефаҳми, хитон бенамоз мешавӣ ё қатӣ ё рӯи шайтона дидан, уже рӯи шайтона дидан, ту бояд бирай покиза як сура бихонӣ, мақсад, таорат кунӣ, сар даҳанта, мақсад, бушӯй рӯи шайтона диданда. Боши, як тага муроҷиат кунам ҳамчун шаҳрванд. Хоб, корот кардем, ки тез, ки ман мебурам. Як муроҷиати бародарона: ҳамчун шаҳрванди Тоҷикистоне, ки дар Россия қарор дорем, ҳеҷ гоҳ фуромӯш накунем, ки мо ай пушти Путин ё ай пушти Россия нон намак нахӯрдаистем. Моро агар дасту панҷамон набошад, дар ягон ҷо ягон кас моро бе пул, бе ягон чӣ нону намак наметиҳад. Мо меҳнати ҳалоли худмон қадем. Россия меоем, патент мекунем, регистрация ро мекунем, налоги давлата меспорем. Пас ба зами ин қадар моро ғаммон метиҳанд, дар ҳар метро, дар ҳар як кӯча, дар ҳар ҷо манмон мекунанд. Пас мо дар куҷо аз пушти Россия нон намак хӯрдесем? Барод, мо регистрация кардастем, чӣ дар хонаҳошон бошад, чӣ дар гостиница ҳошон, чӣ дар общага ҳошон, ва ё дамо пул метиҳем. Иш як дуюмш налог. Медонам ира ки, Идрисҷон, кутош бигӣ. ВП страна буланд рафтестай, транспорт ча истифода мебарем, пул метем. Дар куҷо мо аз Россия нон намак хӯрдем? Магазин рафтем, бепул моро доданд, харидем, хӯрдем худмон. Ира фаромӯш накунем. Ва баъдан кадоме ки меброя, чӣ гапе ки мезана, хоҳ хоин мега, хоҳ мара, хоҳ акай Муҳаммада, хоҳ як каси дигара ва хоҳ як бародари дигаре, ки вообще нест, агар ки шуниден, ҳамин хелам бигӯен, ки кадом сабабҳо қатъӣ вақте гуфт нами хел видеои мара гирифта монда, баъд гуфт, ки дар куҷо монда, яки видеои тура бигирӣ, дар кадом статья қонунгузорӣ, ира қонун муайян мекунад. Шит, тавтология, тавтология нашава, браҷон. Хуб, ҳамаша фаҳмидем, гапҳоро уже гуфтаем, двойной нашава. Так что, бародарам, хеле ҳама, короче, ҳами ҳама ақли солим дорад. Дар ҳами комментария ҳама шитага, ҳама оз дидеста. Дар ҳамиҷа шарт нестае, ки ман бихезем, бугум, ки ин ҳами группировка е, ки ин ҳами алангулишон, рамзияшон, бобоҷон, ҳама Момаҷон 99, ҳама инамиё, ҳамиё кунлесаи Путинан. Ҳамиё ҳози хоин гуфтеса, ман то ҳами қава хоин нагуфта будам. Ҳамиё худшон хоинанд, ҳами халқ дидеста, ягон ҷои дига вайш нестай. Ҳама да хай, бародаро, то видеоҳои оянда, ман рафтам.